Вале ҳамоно муваффақ нашуд. Ва инҷо дар бахши неваза, чун имкон бештар ҳаст, яъне дар се ҳолат: асикоми ваза, шиме ваза, кансетсу ваза, яъне се ҷузъиёти техникии дигаре ҳаст, ки метавонанд дар бахши неваза барои варзишгарон, яъне муваффақият ба даст биёранд. Яъне имконияти пирӯз гаштан дар айни кор дар замин бештар аст барои варзишгарон, чун онҳо дар се ҳолати, яъне ғофилгир кардан ё ғофилгир кардани ҳариф, шиме ваза, ё ин ки усулҳои дарднок кардан, кансетсу ваза, ва ҳамчунин идораи ҳариф ба тахтапӯш, ҳамон асикоми вазаро истифода кунанд. 1 дақиқаю 25 сония то поёни вақти асосӣ боқӣ монда ва ҳамоно ин варзишгарон рақобати як ранг доранд. Ба самти чап, аммо аз дасти ҳариф агар мекашид, ба ин тартиб метавонист учимата мавриди истифода қарор бигирад ва гумон мекунам, иппон бошад, чунки ҳариф, аммо доварон ҳеҷ қазовате накарданд. Шояд ба видеонавор муроҷиат кунанд. Доварон миёни ҳам музокира мекунанд, вале ба назар мерасид, дӯстони азиз, ки ин, бубинед, чӣ гуна ҷаззоб иҷро шуд. На, ба сар афтидааст, дӯстон, назарат ин шояд ин, яъне ин гуна дифоъ кардани варзишгар, дӯстони азиз, хатар дорад ва ба ҳамин тартиб Федератсияи ҷаҳонии ҷудо аз дифоъҳое, ки хатарнок ҳастанд, онҳоро манъ кардааст ва ба варзишгаре, ки амалкард нишон додааст, ба он ғолибият ба даст ғолибият медиҳад. Ба ҳамин тартиб аз ин усули хавфноке, ки бубинед, як афти бисёр хатарнок дошт ва ба ҳамин тартиб доварон инҷо метавонистанд ба ин варзишгаре, ки бо ҷудогии сафед буд, Абубакр Боқиев, хансуку маке бидиҳанд, чунки воқеан дифои бисёр хавфнок дошт ва Нуралӣ Ҷамшед ба марҳилаи баъдӣ роҳ хат гирифт. Яке аз бахшҳои муҳими дигари ҷудо ин, яъне афтидани Худшо инҷо дар ин такрори ҳамон сабқат буд, ки дар боз коргардон манзури шумо карданд ва ҳоло як каме таваққуф инҷо ҳоло дар майдон ба чашм мерасад. Шояд кадоме аз ин паҳлавонон василаҳои худро дуруст мекунад ва баъди чанд лаҳза боз сабқат идома меёбад. Ва дар ду гилем ҳоло федератсияи ҷудои мамлакат дар ҳамкорӣ бо шабакаҳои футбол ва варзиш яке якбора мустақиман дар ду шабака, ҳам футбол, ҳам варзиш, пахш кардани ин мусобиқа як бори дигар аз оммавияти ҷудо дар кишвар дарак медиҳад, ки дар ҳақиқат ҷудо дар Тоҷикистон дӯстдорони хеле ҳам зиёд дорад. Воқеан ҳам соли 2019 ва чанд моҳи 2020 барои варзишгарони тоҷик барсад махсус бахши ҷудо соли бобарор буд, чунки соли 2019 намояндаи ин бахши варзиш Сомон Маҳмадбеков ба гирифтани унвони оли чемпиони ҷаҳон даст ёфт, ки ин беҳтарин натиҷа миёни дигар федератсияҳои мамлакат ба ҳисоб меравад. Ва Сомон Маҳмадбеков аз он варзишгароне ҳастанд, ки дар вазни 73 кило метавонад соҳиби роҳхат ба бозиҳои олимпӣ гардад. Акнун ҳоло боз дар экрани телевизиони шумо сабқати навбатӣ пешкаш мегардад. Ашурзода Аврангзеб ва ин дақиқаҳои аввали сабқат аст. Ҳарду паҳлавон кӯшиш мекунанд, ки тарафҳои заифу қавии якдигарро пайдо кунанд. Умуман дар гӯштин ду тараф ҳаст, яъне ё ба тарафи иҷо ҳоло партоф 100% партофи зебост, вале бибинем рефер ба ин чӣ баҳо медиҳад. Бале, вазари нишон медиҳад, ки партоф хеле ҳам зебо буд ва паҳлавон тавонист аз имконият ба таври бояд шояд истифода кунад. Ва ин ҷо вазъияти хел умуман дар вазнҳои 60-66 кило хело паҳлавонон бо як ба истилоҳ тезу тун гӯштин мегиранд ва чӣ қадар вазни паҳлавонон зиёд шавад, ҳамон қадар ҳаракат, яъне истифодаи усулҳо, яъне заифтар мегардад. Вале вазни 60 дзюдо ин аслан вазни сабук аст ва паҳлавонон кӯшиш мекунанд, ки хело ҳам, яъне бо суръати тез усулҳоро иҷро кунанд. Боз як бори дигар ва ин ба ҳар сурат аз майдон ё гӯем аз майдони асосӣ берун буд, вале ин иппон аст. Аслан аҳсан, инҷо мо паҳлавонро ба ин Ашурзодаро, Мустафо Ашурзодаро ба ин ғалаба табрик мекунем ва ӯ боз дар даврҳои минбаъда ҳунари худро манзури шумо хоҳад кард. Ҳамин тариқ сабқатҳо дар ду гилем идома доранд ва беҳтаринҳо барои сабқатҳои нимфиналӣ ва финалӣ маълум мегарданд. Ин даври аввали мусобиқа аст ва имрӯз мо аз сардовари мусобиқа, мутасаддиёни федератсия маълумот гирифтем, ки беш аз 210 нафар ҷавонони варзишдӯст имрӯз дар ин мусобиқа ҳунари худро нишон медиҳанд ва беҳтаринҳо ба сабқатҳои финалӣ роҳ меёбанд. Агар мо ба таърихи ҷудои кишвари азизамон назар кунем, хело ҳам рангину ҷолиб аст ва варзишгарони мо ҳамавақт дар ин бахши варзиш ҳунари воло нишон доданд. Ҳоло боз сабқати навбатӣ оғоз мегардад ва ин ҷо ду паҳлавон, Фарҳодинов аз шаҳри Душанбе, Муҳаммад Назаров аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон сабқатро оғоз карданд. Дақиқаҳои аввали озмоӣ як якбора паҳлавон дар партер, яъне дошта мешавад, ки дар ҳолати ба фикрам паҳлавон шояд зарб хӯрда бошад. Мо хеле ҳам, чуне ки пештар арз кардам, дар ин вазн хеле ҳам паҳлавон бо суръати тез иҷро мекунанд, ки фақат бибинед, инҷо паҳлавон хеле ҳам сахт зарб хӯрдааст. Ё ин ки ба ҳар сурат мо як бор бо ҳам бибинем. Ба ҳар сурат варзиш боз он варзишгароне, ки ин намудро интихоб мекунанд, хеле ҳам бояд нисбати худ махсус он усулҳое, ки барои вақти афтодан ҳатмӣ варзишгар бояд калаи худро, яъне ба қафаси сина зер кунад, чунки бисёр машқҳои гимнастикӣ ҳам инҷо ино инҷо афтид, бибинед, чӣ гуна афтиду дигар баъди афтидан, яъне ягон ҳаракати дигар зоҳир накард, ки ин аз он шаҳодат медиҳад. Бибинед, дасташ, ин мураббии ӯ, яъне ин мураббӣ ба истилоҳ дуруст паҳлавонро афтидан, яъне афтидан дар гӯштин хело ҳам муҳим аст. Яъне бо забони шумо страховка и самостраховка. Если борец не умеет страховаться, он получает страшнейшие травмы. Инҷо бинед, дасташро монд, ин дасташро бояд кушода ба пеш ҳаво медод, яъне ӯ дасташро зери вай монд, акнун зери бадани худ монд ва ин ба он ки зарб хӯрдаву беҳаракат буд, паҳлавони дигар, довар низ инҷо то андозе эҳсос накард, ки варзишгаре, ки дар поён аст, яъне зарб хӯрдааст. Ба ҳар сурат варзиш варзиш аст. Дар варзиш чунин ҳолатҳо низ ба чашм мерасад. Барои ҳамин ҳам чизе гуфта наметавонем. Мана, хайрият, хайрият, ки паҳлавон ҳоло сари ҳол шуданд ё худ ба ҳолати аввала баргаштанд, ки бояд хеле бо эҳтиёт. Албатта, инҷо довар эҳсос накард, ки яъне ӯ зарб хӯрдааст. Барои ҳаминам ӯ мусобиқаро то андоза идома дод ва баъдан, яъне паҳлавон худ довар ин сабқатро манъ кард. Мо, чуне ки пештар арз кардем, гӯштини тоҷикӣ аз солҳои 1973 дар Тоҷикистони азизи мо ҳамчун намуди варзиш ба қайд гирифта шудааст ва сол сар карда варзишгарони мо он замонҳо дар мусобиқаҳои умитифоқӣ, баъдан баъди ба даст овардани истиқлолият мусобиқаҳои байналмилалӣ, яъне иштирок карда, Тоҷикистони азизро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ кардаанд. Ва бисёр аз онҳо, махсус Расул Боқиев, имрӯз Сомон Маҳмадбеков, Муродшоҳ Истопириён, Шералӣ Бозоров ва боз даҳҳо ва садҳо паҳлавононе ҳастанд, ки солҳои тӯлонӣ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалии ҷаҳонӣ ҳунари худро нишон дода, Тоҷикистони азизро муаррифӣ карданд. Ин паҳлавон маълум аст, ки аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аст, ки ин зарб хӯрданд ва медонем, ки ӯ шифо меёбад ва боз дар оянда дар мусобиқаҳо иштирок мекунад. Инҷо ҳоло рефер аз шаҳри Душанбе Толибов дар экрани интизорои шумо буданд ва ҳамоно боз ҷуфти навбатии мусобиқаро идома хоҳанд дод. Дӯстони арҷманд, акнун дар экрани телевизорҳои шумо Аминҷон Холов ва Маҳмадризо Қувватов. Дар оғоз Муродҷон гуфта буданд оиди Қувватовҳо, ки хеле ҳам, яъне дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ маҳорати баланди техникию тактикӣ нишон медиҳанд. Ва имрӯз низ дар вазни 60 кило паҳлавони тоҷик аз ҳама шаҳру вилоятҳо мо метавонем гӯем, ки байни онҳо шахсони фавқулода ҳастанд, ки имрӯз барои мутасаддиёни федератсия, онҳое ки ба селексияи интихоби дастаи мунтахаб машғул ҳастанд, метавонанд аз байни онҳо, яъне беҳтаринҳоро маълум кунанд. Ва на ҳама вақт беҳтаринҳо шояд онҳо чемпиони мусобиқа шаванд, вале он ихтисосмандони соҳа байни ин паҳлавонон ё ин ҷавонон метавонанд онҳое ки дар ҳақиқат ояндаи хуб доранд ва метавонанд оянда кишвари азизамонро дар арсаи байналмилалӣ маърифӣ намоянд, ҳатман интихоб кунанд. Ҳоло як усул истифода шуд, вале то охир расонда нашуд. Ин Муҳаммадризо паҳлавон аст, ки дар ҷоми Аврупо дар гӯштини ҷудо таҳти роҳбарии Владимир Ильчанинов машқ кардааст ва дар он ҷо ҷоизадор шуда буд. Дар шаҳри Санкт Петербург буд, Федератсияи Россия, вақте ки ҷоми Аврупо баргузор мегардид миёни ҷавонон. Ҳоло баъд аз ӯ ҳамчунин Муҳаммадризо бо бародараш дар чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар гӯштини миллӣ низ дар қисмати финалӣ баромаданд. Паҳлавоне ки ӯро пироҳани кабуд ба бар кардааст, аммо он ҳунаре ки Муҳаммадризо бо Муҳаммад Солеҳ бародараш дар мусобиқаҳои пештара нишон медоданд, мо интизор ҳастем, ки ин бародарон дубора аз ин ҳунари баланди худ ҳунарнамоӣ мекунанд. Бубинед, ки ҳоло ки имсол дар қаҳрамони Тоҷикистон ҳарду дар як вазн мебароянд, ҳарду дар вазни 60 кило мебароянд ва ин Мустафо аст, мураббии ҷавоне, ки дар ҳамун толори варзиши Кони Гурд, ки дар воқеъ дар иттиҳоди насоҷи тоҷик мебошад, дар он ҷо машқварзӣ мекунанд ва ҳарду бародар имрӯз дар вазни 60 кило то 60 кило ҳунарнамоӣ мекунанд ва худи Мустафо низ мураббии ҷавон дар ин толор машқ медиҳад ва чандин шогирдони онҳо, яъне дар мусобиқаҳои байналмилалӣ баромад кардааст. Ва Владимир Чанинов низ имрӯз ин бародаронро машқ медиҳад дар гӯштини ҷудо. Ман намедонам то куҷо акнун Қувватов Муҳаммад Ризои навбат ҳунари асили гӯштини ҷудоро ба кор мебарад, аммо як дар ҷопониё мегӯянд ипон сионаге мегӯянд, яъне сионаге маънои онро дорад, ки сари китф кардан, усуле ки маъруф аст. Шояд ӯро дар ин ҷо Муҳаммадризо ба кор барад. Мунтазир ҳастем ҳанӯз ҳам, ҳарчанд ки дар ин ҷо Холов низ паҳлавони шаҳри Душанбе аст, аз ҳунари Муҳаммадризо бохабар аст. Ҳолати лаъ додани даст акнун бубинед, иваз мешавад, дар асл таслим гардид пеш аз муҳлат. Акнун кор ранги дигар гирифт ва инҷо Муҳаммадризо исбот кард, ки дар асл пурқувват аст ва ҳамон акнун рақибро фиреб кард. Ҳарчанд рақиб интизор буд, ки шояд дар ин ҷо ҳолати Соянагиро ба кор мебарад, аммо ҷуҷи гатаме мегӯянд, ҳолати ла додани даст барои Муҳаммадризо муяссар гардид. Ҳоло бародарон дар ҳар ду дар як давре ғолиб баромаданд, ба давраҳои минбаъда роҳ ёфтанд. Аз фурсати муносиб истифода бурда мо дастпарони ин клуби варзишии шаҳри Душанберо, ки дар ҳақиқат ҳоло ӯ маҳорати баланди техникиву тактикӣ нишон дод ва бо усули озор додани даст ҳарифашро таслим кард ва ҳамин тариқ ба даври навбатӣ Муҳаммадризо роҳ хат гирифт ва умед дорем, ки ӯ дар даврҳои минбаъда низ маҳорати баланд нишон дода, шояд имрӯз ғолиби ин мусобиқа гардад. Вале мо албатта пешгӯӣ карда наметавонем, инро фақат вақт ва омодагии ӯ нишон медиҳад. Акнун бубинед, ҳоло боз як паҳлавони хуби дигар баромад. Аламов аст, аз сулолаи Аламовҳо, ки дар шаҳри Ваҳдат номдор ҳастанд. Ин шояд Хусрав Аламов баъзе нафарҳо фикр кунанд. На, Хусрав на, бародари Хусрав, аниқтараш Сомон Аламов, ин дастпарвари мактаби варзишии шаҳри Ваҳдат мебошад. Ҳамчунин дар шаҳри Душанбе машқу варзӣ мекунад. Яке аз паҳлавононест, ки ӯро пироҳани кабуд ба бар кардааст. Бар муқобили ӯ Муслимбек Каримов, паҳлавони шаҳри Кӯлоб мебарояд. Ҳоло акнун муайян кардан хеле мушкил аст, ки бубинед, Аламов Сомон бисёр чусту чолок аст. Ҳарчанд навакак ба синни 18 қадам гузоштааст ин Сомон Аламов, аммо маҳораташ бисёр баланд аст. Махсусан партофтҳои ҷолиби Хусрав Аламов, бародари ӯро мо дар мусобиқаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дида будем. Ин Аламов ҳам ҳоло ҳамин таҳти роҳбарӣ дар ҳамин толори варзишӣ Кони Гурд машқ мекунад. Мустафо, яъне мураббии ҷавон аст. Мустафо нафаре, ки ҳоло мо рӯи навор дидем. Ҳамчунин боз ҳам мактаби хуби Владимир Илчанинов дар ин ҷо хуб кор мекунад. Яъне имрӯз ин мураббии рус барои паҳлавонони тоҷик усулҳои нозуки гӯштини ҷудоро меомӯзонад. Имрӯз гӯштини ҷудо ба куллӣ тағйир ёфтааст. Имрӯз чусту чолокии паҳлавонон метавонанд онҳоро муваффақ кунанд. Яъне бубинед, ҳоло бубинед, Сомон бисёр ҳам кӯшишҳои хуб дорад. Дар ҳолати ҳар ду тараф гӯштин мегирад, ҳатто рақибро ҳам дар як ҳолати ногувор овард, аммо паҳлавони хатлонӣ нест, аниқтар аз шаҳри Кӯлоб нест. Бар муқобили Аламов ман боварӣ дорам ҳунари хуб нишон медиҳад. Хуб, чун дар бораи паҳлавонони сабуквазн рафт, махсусан Ҷамшед Халиловро ҳунарашро ба ёд меорем. Яке аз довароне, ки ин Аламовро бо Холов дар ин ҷо Каримов доварӣ мекунад. Ҷамшед бисёр суръати баланд гӯштин мегирифт, чун дар вазни 66 кило ҳамагон маълум аст, ки паҳлавоне буд, ки хеле номдор ва шӯҳратёр буд. Ва ин ҳунари Аламовҳо акнун дубора дар ин майдон шояд мавриди истифода қарор гирад, аммо ҳеҷ як паҳлавон албатта бо нотайёрӣ намеояд. Ӯ албатта тайёрӣ мебинад ва ҳунарашро ҳам нишон хоҳад дод. Ба ҳар ҳол мунтазир мешавем, дӯстони азиз. Ҳоло паҳлавононро интизор мешавем, чӣ гуна дар ин ҷо набард идома меёбад, ки дар ин ҷо ҳунари хубро нишон медиҳад ва то куҷо онҳо ҳунари гӯштинро барои ҳамагон нишон хоҳанд дод. Аламов дар ин ҷо до навбати дигар барои сари китф гирифтан рақибро мехоҳад аз маркази майдон берун барад. Каримов дур мегирезад. Ҷамшед Халилов ба хулосае омадааст, ки аз ду якеро шидо нишон диҳад. Аллакай барои Каримов шидои аввалро нишон дод. Ман барои доварии Ҷамшед Халилов ҷои сухан надорам, бовар кунед. Дар ҳол гӯё моро мешунида бошад, аммо ҳаракатҳо, яъне бетарафии Ҷамшед Халилов ба ҳайси довар дар ин ҷо бисёр ҳам дар суръати баланд нишон дода мешавад. Ана довар чунин аст, ки бояд ҳамеша холис бошад, яъне тарафдори яке аз паҳлавонон набошад. Паҳлавони хатлонӣ албатта бисёр ҳам бо боварӣ истодагарӣ мекунад, аз вазъиятҳо мебарад, вале ягон ба истилоҳи русием карони приём ё худ ягон усули худашро надорад, ки истифода кунад, вале аз лиҳози ҷисмонӣ аз лиҳози ҷисмонӣ ҳам, аз рӯи сину сол ҳам фарқият миёни ду паҳлавон зиёд аст. Ин Сомон паҳлавон аст, ки паҳлавон аз Ваҳдат кардистон аст, вале ӯ ҳамин ҳолатҳоро эҳсос намекунад, ки ҳамин, яъне аз ҳамин ҳолатҳо бояд ба тавр ина бибинед, бибинед, чӣ ҳолатҳое ҳастанд, ки бояд паҳлавон истифода кунад. Ин паҳлавон фақат бояд таваҷҷӯҳ зоҳир кунад ба хатогиҳои ҳариф ва ҳамин хатогиҳои ҳариф ӯро ба ғалаба метавонад биёрад. Ҳоло дар ин ҷо бубинед, Сомон паҳлавони ҷавон аст, паҳлавони хеле ҷавон аст, 17-18 сол дорад. Акнун бори аввал аст, ки ӯ дар қаҳрамонии Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудо баромад мекунад. Новобаста аз ин ҷавонӣ, ин паҳлавоне, ки таҷрибаи ғани бузургсолонро дорад, ӯро дар як ҳолати ногувор овардааст. Бубинед, ҳоло ду шидо дар рӯи паҳлавони вилояти Хатлон шуд, аз ин ҷониб як шидои дигар таҳдид барои бохти ӯ аст. Ва Сомон ҳам он усулҳое, ки мо мунтазир ҳастем, то ҳанӯз мавриди истифода қарор надодааст. Ҳоло шояд ҳамин шидоҳо онҳоро сари як мақсад дорад. Оҳо, кор кардан дар ин ҷо як вазареро кор мекунад Сомон. Иппон нишон медиҳанд табло, аммо ин табло хато кардааст. Ин вазаре буд, дар асл вазаре буд. Рости ки партоф буд, вале як каме таваққуф буд, таваққуф дошт. Аммо агар партоф, агар таваққуф ҳам буд, аммо ин вақте ки ҳаракат бошад, ист набошад, яъне суръати баландтар бошад, ҳисоб карда. Аммо Сомон ҳам ҳоло хатар дорад барои бохташ. Бубинед, метавонад, ки 20 сония агар аз ин, оҳо, Сомон, офарин, ва агар на, ин як вазари, ҳатто ду шидои паҳлавони хатлониро ба бурд мебурду бохт дар ин ҷо барои Сомон буд. Аммо Сомон моҳирона худро аз чанголи рақиб раҳо кард. Ин аллакай барои Сомон як шонси дигар доданд, ӯ ба пирӯзӣ наздик аст. Инҷо боз ҳам Мустафоро мебинем, ки барои Сомон маслиҳат медиҳад: саросима нашав, усули дурустро ба кор бар, ҳатто метавонад 10 сонияи охир ба суди паҳлавон баргардад. Дигар паҳлавоне, ки дар ҳолате ки ба қуллаи зафар наздик аст, аз зафар маҳрум шавад. Ин ҳолат барои Сомон ҳам наздик буд, аммо Сомон такя ба таҷрибаи бародарон сулолаи Аламовҳо ҳоло акнун пирӯз шуд. Новобаста аз дар ин ҷо гурез буд аз ҷониби Сомон, худро ба ҳар тараф мезад. Ин ба суди кор буд, ба суди кор буд. Охир бибинед, вақт ба анҷом расид ба суди Сомон. Аламов Огоҳиро барои чӣ доданд? Огоҳӣ барои он ки гурехт дар охир. Мефаҳмам, баъд тамом шуда буд. Ба ҳар ҳол тамом шуда буд. Сомон бояд ҳамин корро пеш мекард. Воқеан нисбати Ҷамшед дуруст гуфтед, ки хеле ҳам ҷиддӣ даворӣ мекунад. Аҳсан. Сомон худ медонист, ки барои шидо медиҳанд, аммо дигар илоҷ набуд. Агар ин 10 сония дигар агар рафту ҳаракат мекард, шояд дар ин 10 сония ҳатто метавонад як хатогӣ, як иштибоҳ ӯро ба мағлубият барад. Ба аз ин хотир аллакай ӯ кор карда буд, медонист, вақт тамом шуда буд. Аз ин хотир бисёр ҳам ҳолати такрор ҳам дидан мумкин аст. Чанд навбат паҳлавони хатлонӣ ҳам барои ла додани дасти рақиб кӯшиш кард, аммо Сомон билохира кори худро ба Сомон расонид. Бале, Сомон ҳарчанд ки ҷавон буд, вале яъне усулҳои худро, ҳарчанд ки Чанинов гуфтем, лаҳзае дар навор буд, Хатлон хеле ҳам, яъне аз лиҳози ҷисмонӣ бартарӣ дошт, вале аз он имкониятҳо ба таври бояду шояд истифода бурда натавонист. Акнун сабқати навбатӣ оғоз мегардад миёни паҳлавонон. Қаюмзода Абдумуслим ва Зарифзода Ҳабибуллоҳ. Бале, яке аз шаҳри Душанбе аст бо либосҳои сафед аз тарафи чап дар экрани рӯи шумо, аз тарафи рост аз шаҳри Кӯлоб бо либосҳои кабуд. Яъне сабқатро оғоз карданд. Дақиқаҳои аввали қувваозмоӣ, яъне ҳарду паҳлавонам кӯшиш мекунанд, ки тарафҳои заифу қавии якдигарро маълум кунанд, то ин ки дар вақти минбаъда тавонанд аз имкониятҳо ба таври бояду шояд истифода баранд. Ҳоло тақрибан қувваҳо баробаранд, натиҷаи сабқат 0-0 аст. Инҷо ҳоло Рауф Ҳукуматов нисбати шогирдаш, яъне пешниҳод мекунад, ки ӯ инҷо ҳоло як партоф буд ва вазарӣ нишон медиҳад рефери марказ. Ва ҳамин тариқ Қаюмзода дар ин сабқат пешсаф мешавад бо як вазарӣ ва ӯ хеле ҳам ин усулро моҳирона дар оғози сабқат иҷро карданд. Бо боз ин вазариро рефери марказ ҳоло гирифтанд ва натиҷа боз 0-0 шуд. Оно мисли футбол шудааст, яъне гӯштина ҳадми доварон имконият доранд, ки як бори дигар такрор ҳамон усулҳоро бибинанд ва маълум кунанд, ки то чӣ андоза ё ба ин усул чӣ баҳо додан мумкин аст. Барои ҳаминам баъзан ин чизҳо барои тозагӣ, яъне доварӣ ва умуман гӯштини ҷудо кӯмаки ҷиддӣ хоҳад кард. Сабқат ҳамоно идома дорад бо талошҳои ҳар ду варзишгар. Натиҷа феълан дар табло 0-0 аст ва навакак шумо Рауф Ҳукуматовро, яъне мураббии аз ин паҳлавонҳоро дидед, ки ӯ воқеан ҳам солҳои тӯлонӣ дар як дастаи мунтахаби кишвар ҳунарнамоӣ кардааст ва шарафи кишварамонро дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалию қитъавӣ ҳимоя намудааст. Инҷо ҳоло як усули хеле ҳам зеборо паҳлавон иҷро кард, вале фикр мекунам ва ин усул феълан рефер бале бо нишон додан вазарӣ ва ҳамин тариқ намояндаи шаҳри Душанбе дар ин сабқат пешсаф шуданд. Қаюмзода Абдумуслим, ки ин лаҳза дар экрани телевизиони шумо ҳастанд. Ва ба ҳар сурат бозиҳои олимпӣ аз рӯи он расонаҳое, ки ҳам расонаи Кумитаи байналмилалии олимпӣ, ҳам расонаҳои Ҷопон, яъне маълумотҳои мухталиф оиди бозиҳо пахш мегардад. Инҷо ҳоло натиҷа маълум аст, 1-0 ба фоидаи намояндаи шаҳри Душанбе, яъне бо як вазари пешсаф мебошад. Ва ин албатта ин мусобиқа агар мусобиқаи бояд интихобӣ бошад барои, яъне дар оянда шарафи кишвари азамонро дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ, яъне ҳимоя кардан ва дар охири сол гузарондани ин мусобиқа низ шояд ин ҳадафаш муайян кардани дастаи мунтахаб бошад. Вале аллакай он нафароне, ки метавонанд роҳхат гиранд, аллакай маълум шуданд. Инҳо Сомон Маҳмадбеков, Темур Раҳим ва ғайро бошанд, ки аллакай имконияти роҳхатро ба даст овард. Инҷо ҳоло як усули зеборо намояндаи шаҳри Душанбе Муслимбек Абумуслим таҳти роҳбари яке аз мураббиёни ҷавон Рауф Ҳукуматов машқварзӣ мекунад. Таҳти роҳбари Рауф Ҳукуматов бубинед, аллакай пирӯзиро шогирдо истиқбол мекунад. Ғолибият ба даст оварданд ва мо ӯро ба ин ғалаба табрик мекунем. Дӯстони азиз, акнун паҳлавонони 60 кило ҳамоно набардро идома доранд. Дар ин ҷо паҳлавони шаҳри Душанбе пироҳани сафед шогирди Рауф Ҳикматов мебинем, ки гаштаю баргашта усулҳои сиёнагиро ба кор мебарад ва рақибро болои пушт сари китф карда ба замин меафтонад. Чунин аст гӯштини ҷудо ва Қаюмзода ба марҳилаи навбатӣ роҳ ёфт. Дӯстони азиз, акнун даври дуюм ҷамбаст мешавад. Ҳоло таваққуф мешавад ва бар хоҳем гашт, дӯстони азиз. Қасри бошукӯҳ макони диловарон, рақобати се рӯз миёни паҳлавонон, яке чанг ба камарбанд, дигаре талош баҳри нанг. Дар доираи тақвим чорабиниҳои варзишии Федератсияи ҷудои Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ шаҳри Душанбе ва Кумитаи кор бо ҷавонон рӯзҳои 13 то 15 ноябр чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини ҷудо дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ шаҳри Душанбе баргузор мегардад. Рақобатҳои мазкур тавассути ду шабакаи телевизионӣ варзиш ва футбол мустақиман аз давраҳои муқаддамотӣ то финалӣ пешкаш мегардад. Ҳарчанд бе ҳузури мухлисон, аммо паҳлавонӣ, қаҳрамонӣ ва сифати олӣ аз макони зебоӣ дар ду шабакаи телевизионӣ тамошо кунед ва ҳаловат баред. Варзиш яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ маҳсуб меёбад, ки миллатро дар арсаи олам муаррифӣ мекунад. Онҳо тайёранд, ки бо пешниҳоди мо дар оянда ҳамин мусобиқаи ҷоми президенти моро дар календари ҷаҳонӣ ҷо кунанд ва дар оянда холи литсензионӣ барои бозиҳои олимпӣ диҳад. Албатта, бидуни дастгирии ҳамаҷониба ва таваҷҷӯҳи хоса ин соҳа аз уҳдаи рисолати асливу усулии худ намебаромад. Если бы не было этой поддержки, если бы не было этих льгот, которые мы получили, мы бы никогда не смогли бы добиться этих результатов. Ту медонӣ, медали чемпионати Осиё дорӣ, ту маблағи худро дорӣ. Боз як василаи ба оламиён муаррифӣ намудани ватани ҷоноҷони мо муҳайё мешавад. Яке орому, дигаре тундмиҷоз. Ҳамроҳи ӯ дастаи Барселона 21 ҷомро ба даст овардааст. Франко Барези берун аз майдон як инсони оромтабиат буд. Таҳти рақами ду шахсест, ки ватанашро соҳиби шӯҳрати ҷаҳонӣ гардонид. Оби пиряхи тароватбахш, шарбати лимӯ ва ҷавҳари чой. Ин аст чойи табиии Сиёма. Қасри бошукӯҳ, макони дидоварон, рақобати се рӯз миёни паҳлавонон, яке чанг ба камарбанд, дигаре талош баҳри нанг. Дар доираи тақвим чорабиниҳои варзишии Федератсияи ҷудои Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ шаҳри Душанбе ва Кумитаи кор бо ҷавонон рӯзҳои 13 то 15 ноябр чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини ҷудо дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ шаҳри Душанбе баргузор мегардад. Рақобатҳои мазкур тавассути ду шабакаи телевизионӣ варзиш ва футбол мустақиман аз давраҳои муқаддамотӣ то финалӣ пешкаш мегардад. Ҳарчанд бе ҳузури мухлисон, аммо паҳлавонӣ, қаҳрамонӣ ва сифати олӣ аз макони зебоӣ дар ду шабакаи телевизионӣ тамошо кунед ва ҳаловат баред. Тӯҳфаи бебаҳои табиати афсункори кӯҳистон, оби Нур, шаффофу тоза дар шишаи булур, дар ҳар қатра ҷилои нотакрору файзбор, дар ҳар ҷуръа лаззати дилпазиру гуворо, лаззати оби чашмасорони ватан, оби аз ҷиҳати экологӣ тозаву мусаффо, оби Нур. Дар тамос бошед, мо оби Нурро ба коргоҳу хонаи шумо дастрас менамоем. Оби Нур. Формула 1 намунаи хатарноктарин варзиш буд ва мемонад. Боварии кас намеояд, вале ҳолати ҳарду ронанда хуб аст. Вақте ки ронандаи шотландӣ баъди садамаи шадид аз мошин сиҳату саломат баромад, ҳама нафаси осуда кашиданд. Мисли як мӯъҷизае буд, касе зарар надид. Ронандаи Формула 1 Жюл Бианки аз дунё гузашт. Бианки нақши худро дар варзиши автомобилронӣ гузошт ва мо ҳама ӯро фаромӯш нахоҳем кард. Ӯ лоиқи Феррари буд, шояд ягон рӯз аз ҷониби он баромад ҳам мекард. Акнун, дӯстони азиз, бармегардем ба рақобати паҳлавонон. Ҳоло дар вазни 60 кило ҷуфти дигар ба майдон баромаданд. Аниқтараш дар ин ҷо Саид Аброров Шаҳбоз, паҳлавони шаҳри Душанбе, бар муқобили Муҳаммадсолеҳ Қувватов. Инҷо набард оғоз шудааст ва як ҳолати ҷолиби ҳатто барои Қувватов ро ба бохт буданаш. Шаҳбоз Саид Аброров, паҳлавони шаҳри Душанбе, бо як вазари ба пеш меравад. Бисёр ҳолати хуб барои Шаҳбоз. Набарди паҳлавонон дар вазни 60 кило. Ҳоло бародарон Қувватовро, бародаре ки дар бораи Муҳаммадсолеҳ ва Муҳаммадрезо гуфтем, дӯстони азиз, ҳар ду як бародаре ҳастанд, ки дар як толор машқварзӣ мекунанд ва ҳар ду ҳам аз як толор мебаранд. Ҳоло барои паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида Муҳаммадсолеҳ Қувватов акнун набард зиёдтар мешавад. Рауф Ҳукуматов, яке аз мураббиёни ҷавони гӯштини ҷудо, бисёр ҳақталаб аст Рауф. Ӯ замоне дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, дар мусобиқаҳои дохилӣ ҳунарнамоӣ мекард. Ҳоло вазариро акнун Қувватов ҷуброн мекунад. 1-1 ҳисоб рафта истодааст. Шаҳбоз Саид Аброров, паҳлавони шаҳри Душанбе, шогирди Қувват, шогирди Рауф Ҳикматов, як вазари ва ду вазари барои инҷо Муҳаммадсолеҳ Қувватов. Билохира ин паҳлавони шаҳри Душанбе, ҳарду шаҳри Душанбе буданд, ба қисмати навбатӣ роҳ ёфтанд. Бародарон ҳар ду ҳам ҳунари зебо доранд. Муҳаммадсолеҳ дастпарвари клуби варзишӣ Кони Гурд мебошад. Ин паҳлавони шаҳри Душанбе таҳти роҳбарии Владимир Илчанинов. Акнун рӯ барои мо Владимир Илчанинов истодааст. Ана симои ӯро мебинем. Барои ӯ шогирд акнун зафари навбатиро овард. Ҳоло ҳолати такрорро мебинем. Қувватовро бубинед, аввал даст медорад, аммо довар манъ накардааст. Ҳарчанд ки дар ин ҷо паҳлавони пироҳани сафед пӯшида мегӯяд, ки ман даст нишон додам, шояд ҳоло баҳси довар, аммо довар мате нагуфтааст. Дар ҳолати мате нагуфтам, пас мубориза идома меёбад. Қувватов ҳанӯз, бале, Қувватов аллакай пирӯзии худро истиқбол гирифт ва ҳоло набард ба қисматҳои минбаъда меравад, дӯстони азиз. Ҳарчанд дар ин ҷо Шаҳбоз Саид Аброров эътироз дорад, ки ин партофт баъд аз ҳолате ки ман нишон додам, баъд аз ҳолати таваққуф буд, аммо инҷо доварон қабул карданд ва Муҳаммадсолеҳ Қувватовро ғолиби ин давр донистанд. Акнун ба марҳилаҳои навбатӣ меравад, дӯстони азиз. Инҷо Қувватов ба набарди навбатӣ омодагии худро мебинад. Ҷуфти вазн мешавад, дӯстони азиз. Инҷо паҳлавони пироҳани сафед пӯшида, паҳлавони шаҳри Душанбе, боз ҳам таҳти роҳбарии Рауф Ҳукуматов Сиёвуш Ғафуров мубориза мебарад бар муқобили рақиби худ, ин Шуҷоъ Искандаров, паҳлавони Раштӣ. Паҳлавони Раштӣ дар набарди пештара ҳунари хуб нишон дод. Ҳоло довари марказ ҳаҷмиро мегӯяд ва паҳлавонони 60 кило ба мубориза мебароянд. Ғафуров, Шуҷоъ Искандаров ба кор нарафт. Сиёвуш Ғафуров таҳти роҳбарии Аҳмедов машқварзӣ мекунад. Ин мураббӣ аст, ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ шогирдонро сафарбар мекунад. Инҷо паҳлавони пироҳани сафед пӯшида акнун паҳлавони Раштиро зери чангол мегирад, аммо пойро додааст. Пой додан ин маъноеро дорад, ки Имкониятро аз даст медиҳӣ, яъне ҳолати замин нигоҳ доштан қабул карда намешавад ва шидо аз Шуҷоъ гирифта мешавад. Ҳоло 0-0 мубориза идома дорад. Дар паҳлӯи мо инҷо ҳамкасби мо устод Раҳматшоҳ Обидов нишастааст ва ба суҳбати мо ҳамроҳ мешавад. Ҳоло доири ба ин набард чӣ гуфтанӣ аст? Инҷо ҳаракатҳои ҷолиб аз кадом самт бисёртар ба чашм мерасад? Феълан қувваҳо баробаранд. Ҳар ду паҳлавон ҳам дар хати ҳуҷум, ҳам дар хати дифоъ аз тамоми захираву имкониятҳои худ истифода мекунанд, вале феълан касе муваффақ нашудааст. То фарҷом вақт хело ҳам кам аст ва он паҳлавон метавонад ғалаба ба даст биёрад, ки яъне аз имконияту фанунҳо беҳтару хубтар истифода мекунад. Ҳоло инҷо боз як имконияти дигар бо барои паҳлавон бо либосҳои кабуд Искандаров, вале ӯ то охир аз ин усулҳо истифода бурда натавонист. Албатта, гӯштини ҷудо дар мамлакати мо 100% эҳсос мегардад, ки гӯштини миллӣ таъсир кардааст, ки камтар паҳлавонон дар партер аз фануну усулу банду басти ҷудо истифода мекунанд. Ҷо як усули хеле ҳам зебо, фикр мекунам, рефери марказ албатта нишон надод, вале ин партофт агар дар ҳолати такрор, агар коргардони мо имконият дошта бошанд, фикр мекунам бисёр ҳам зебо буд, вале инҷо огоҳӣ ба Искандаров аз тарафи рефери марказ эълон мегардад ва ҳамоно бо сабқат, бо ҳуҷумҳои тарафайн аксуламали Искандаров идома меёбад. Яке хеле ҳам кӯшиш мекунад, ки усулро истифода кунад, дигаре хеле ҳам кӯшиш мекунад, ки аксуламалро мавриди истифода қарор диҳад. Ва дар бисёр ҳолатҳо албатта паҳлавонон вақте ки тарафҳои якдигарро хуб меомӯзанд, метавонанд аз ин имкониятҳо ба таври васеъ истифода кунанд. Ва ҳоло ҳар ду паҳлавон ҳам тақрибан ба истилоҳ қувваи онҳо баробар аст ва касе дар ин сабқат феълан ягон натиҷаи мусбӣ ба даст наовардааст. Фақат як огоҳӣ ба Искандаров дода шудааст аз тарафи рефери марказ, ки ин ба рафти қувватмоӣ таъсири феълан надорад. Ва инҷо ҳоло боз усулҳо иҷро шуданд, вале хеле ҳам умуман дар вазни 60 кило шарҳ додан хеле ҳам мушкил аст, чунки инҷо паҳлавонон ба суръати хеле ҳам тез усулро иҷро мекунанд, ки на ҳама вақт яъне метавон бо чашм баҳои мусбӣ дод ва махсус барои доварон низ дар ин вазн баҳо додан хеле ҳам мушкил аст. Ҳар қадар вазни дар вазнҳо боло раванд, ҳамон андоза паҳлавонон усулҳоро яъне сустар иҷро мекунанд ё ин ки заифтар иҷро мекунанд ва дар чашми бинанда ба ҳар сурат хеле ҳам усулҳо зебо аст. Вале вақте ки ҳаракат тез иҷро мегардад, тамошобин наметавонад ин ҳаракати зеборо хуб бибинад. Барои ҳаминам имрӯз ҳар ду паҳлавон ҳам кӯшиш доранд, ки тез тез аз усулҳо истифода кунанд. То фарҷом 42 сония вақт мондааст. Шояд ин сабқат ба вақти иловагӣ кашида шавад, чунки ягон натиҷаи ҳар ду паҳлавон ҳам феълан ба даст наовардаанд. Ва чуне ки дар оғоз мо қайд кардем, дар мусобиқаи имрӯза бори аввал чунин теъдоди яъне варзишгарон ё худ дӯстдорони ҷудо дар мамлакат яъне аз тарафи риёсати федератсия иҷоза дода шудааст, ки ин ба оммавият ва рушди ин намуди варзиш дар мамлакат кӯмаки ҷиддӣ хоҳад кард. Ҳамоно сабқат идома дорад то фарҷом боз 18 сонияи тиллоии дигар боқӣ мондааст. Бибинем, кадоме аз ин паҳлавонон метавонанд аз ин сонияҳо, аз ин вақти тиллоӣ пурсамар истифода кунанд. Яъне паҳлавоне ки дараҷаи баланд ба дараҷаи баланд расидааст, ӯ ҳам таблоро нигоҳ мекунад, ки вақт чанд сония аст, ҳам сухани мураббиро гӯш мекунад ва ҳам муқобили ҳариф фалон усулҳоро истифода мебарад, ки ин асоси яъне муваффақияти Паҳлавонон мебошад, ки ҳоло боз бибинем, усул истифода шуд, вақт тамом шуд ва ин сабқат ба вақти иловагӣ феълан кашида мешавад. Ва фикр мекунам, ин он усулҳое ҳастанд, ки дар вақти машқу тамрин ҳама вақт паҳлавонон, яъне дуруст ё ин ки бо забони русӣ короткий приём мегӯянд, яъне усуле ки бештар паҳлавон ё фанун ё бандубасте ки бештар иҷро мекунанд. Ва бисёри паҳлавонон бо як усули сари китф метавонистанд чемпиони ҷаҳон шаванд ё чемпиони бозиҳои олимпӣ шаванд. Ва феълан паҳлавонон мебинем, ки умуман соли охир паҳлавонон инҷо боз як кӯшиши дигар, вале усул то охир дуруст иҷро нагардид. Не, пеш аз он ки паҳлавон, яъне як варзишгар варзишгари дигарро ё худ усули худро мавриди истифода қарор диҳад, аввал бояд ӯро аз мувозинат берун кунад. Дар ҳолати дар мувозинат будани ӯ наметавонад паҳлавон усулҳои худро иҷро намояд. Ҳоло бо як бори дигар ин аллакай партоф буд, вале рефер ба ин усул феълан воҳид надодааст. Ва ҳар як партофти паҳлавонон метавонад як аз онҳоро ба ғалаба биёрад. Бисёр вазъияти хатарнок буд инҷо. Махсус Искандаров усули начандон хубро истифода кард, ки ин метавонист, яъне худаш лат бардорад. Ҳаминам бояд бисёр паҳлавонон бо эҳтиёт бошанд дар вақти истифодаи усулҳо. Боз як кӯшиши дигар. Ғафоров ба ҳар сурат дар баъзе ҳолатҳо бартариро мо эҳсос мекунем, вале усулҳоро то охир бурда расонда наметавонад. Боз як кӯшиши дигар ва дар чашми мо шумо усул иҷро шудааст, вале ба ин усул чӣ гуна баҳо дод, ин албатта доварон маълум мекунанд. Вале ин усул, яъне афтидани варзишгар баъди ҳаво додан чӣ гуна дар болои гилем, ба ҳамон, яъне доварон баҳо медиҳанд. Инҷо 100% имконияти хуб буд ва вазари ҳамин тариқ варзишгарро ба ғалаба меорад. Ғафуров дар ин сабқат бо истифодаи усули хеле ҳам зебои сари сивҷӣ ва ҳатто имконияти шонси доштани ҳарифро низ доштан ғалаба ба даст меорад ва ӯро мо табрик мекунем. Ва шояд дар даврҳои минбаъда низ боз шумо шоҳиди ҳунарнамоии ин паҳлавон гардед. Ин ҳолати такрори паҳлавонон аст, ки хеле ҳам зебо истифода карданд. Бале, ва инҷо вазари пеш аз мурад. Боз ҳолати такрор. Ташаккур ба аҳли коргардонҳое, ки имрӯз дар ҳақиқатам аз ин, яъне ин ҳолати зеборо хеле ҳам барои шумо хуб нишон доданд. Ва воқеан ҳам гӯштини ҷудо бо ҳамин усулҳои худ хеле ҳам зебо аст. Акнун, дӯстони азиз, ҷуфти вазн мешавад. Дар ин ҷо паҳлавони пироҳани сафед пӯшида паҳлавони шаҳри Душанбе аст, Абдушукуров. Паҳлавонест, ки навакак як усули хеле хуб Амиршоҳ Идибекро мағлуб карда буд. Бар муқобили Абдураҳим Назаров мебарояд. Абдураҳим Назаров пироҳани кабуд ба бар карда, ҳоло нагирифтан шидо медиҳад. Шидои навбатӣ барои паҳлавони на, шидо ҳанӯз нишон надодааст, фақат тариқи даст буд. Шояд ман фикр кардам шидо бошад, аммо агар рафту чунин бисёр аҷиб вазаре шояд. Бале, Абдушукуровро вазаре доданд. Ана ин суистифода аз усули рақиб очи маторо ба кор бурдан ва пушти пой зад. Бисёр ҳолати аҷиб, бисёр ҳолати хуб ва мешавад ҳолатҳое ки бо чунин шакл ҷамъбаст кардад. Акнун ин паҳлавони пироҳани сафед пӯшида Сарвар ба давраҳои минбаъда роҳ ёфт. Ҳоло мебинем ҳолати такрорро. Ҷо вазаре дод, як вазаре дигар дошт. Маҷмӯи ду вазаре ба ипон ҷамъбаст кардид. Абдушукуров ду вазаре ба ипон мубаддал гардид. Ҳоло ҷуфт иваз мешавад, дӯстони азиз. Иброҳим Абдуллоев бо Алишер Баротов ба майдон мебароянд. Ана ин паҳлавон Абдуллоев аст. Иброҳим ин бошад фарзанд яке аз мураббиёне ки дар вилояти Хатлон, махсусан дар минтақаи Кулоб ҳунараш баланд аст. Сафар Баротов мураббие ки дар мусобиқаҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси довар аксаран кору фаъолият мекунад, фарзанди ӯ пироҳани кабуд ба бар кардааст. Ин Алишер Баротов аст, фарзанди ин мураббӣ Сафар Баротов ва ба муқобили ӯ Иброҳим Абдуллоев мебарояд. Иброҳим Абдуллоев паҳлавонест ки ӯ низ ӯ шаҳри Душанберо муаррифӣ мекунад. Ҳоло лаҳзаи мураббиёни ҳарду паҳлавонро барои мо нишон доданд ва мубориза барои роҳат ба давраҳои минбаъда идома дорад. Алишер Баротов қаду қоматаш нисбат ба рақиб хубтар аст, ҳарчанд ҷавор аст. Бубинед ҳолате ки бисёр ҳам аҷиб ва аз пой доштан қатъиян ман аст. Дар инҷо паҳлавони пироҳани сафед Абдуллоев айпо рақиб дошт. Ин метавонад ки дар ҳолати такрор барои шидо нишон диҳанд. Дар гӯштини ҷудо ҳоло дигар аз пой доштан нест, ин аз байн рафтааст. Иброҳим Абдуллоев дар даври аввал озод буд, дар даври дуюм акнун мубориза мебарад. Ҳоло инҷо барои Назаров, барои Алишер Баротов мураббияш мефаҳмонад рафти гӯштин гирифтанро, аммо Алишер Баротов каме фосиларо аз рақиб дуртар карда буд ва Иброҳим Абдуллоев бошад муборизаро пурзур мекард. Шояд аз фурсати хуб истифода бурдани буд. Дубора акнун паҳлавонон даст ба гиребон мешаванд. Бисёр ҳолати аҷиб, як вазареро кор мекунад Иброҳим Абдуллоев сари китф сенаге ба қавли дигар ба кор меравад. Ҳоло ҳолати замин кор кардан ва Абдуллоев бо як вазаре ба пеш меравад. Алишер Баротов бошад ҳис кардааст ки бо чунин шакли гӯштин гирифтану муваффақ намешавад, бояд самт ва ҳаракати худро дигар кунад. Боз зери чанголи рақиб монд. Аз иштибоҳи худи Алишер буд ки 10 сония лозим аст ки рақибро нигоҳ дорад ва ду вазари ба ипон мубаддал мешавад. Ҳолат дигар барои 10 сония зиёдтар доштан аст. Тамом, ин пирӯзии Иброҳим Абдуллоев аст. Иброҳим Абдуллоев барои Алишер Баротов муяссар нашуд бар муқобили рақиб ҳунар худро хубтар нишон диҳад ва шикаст хӯрд. Ҳолати такрорро мебинем. Бубинед, дар ин ҷо Алишер хост ин лаҳзаҳои аввал аст, ки пой доштан буд. Баъдан иштибоҳи калони Алишер дар он буд, ки ин як вазари аввал буд барои мо намоиш медиҳанд аз ҷониби Иброҳим Абдуллоев, рақиб паҳло афтод. Ва дуюминаш ин иштибоҳи худи Алишер буд. Бубинед, Алишер чӣ гуна иштибоҳ мекунад, мехоҳад ки тариқи худ, аммо зери чанголи рақиб мемонад. Ҳамин тариқ Иброҳим Абдуллоев ба қисмати минбаъда роҳ меёбад. Офарин, 100% дар ин ҷо аз ҷониби коргардони ин мусобиқа Фирӯз Бахтибеков ҳасан мехонем барои лаҳзаҳои ҷолиб ва ба қавли дигар анамон ҳолатҳои ҷаззоби ин набардро барои мо пешкаш мекунанд. Дӯстони азиз, акнун ҷуфти вазн мешавад. Паҳлавони бадахшонӣ пироҳани сафед ба бар кардааст. Ин Қурбонҷонов Далер бар муқобили паҳлавони шаҳри Душанбе мебарояд. Саъди Собирзода. Саъди Собирзода паҳлавоне буд, ки дар даври аввал рақиб Азимҷон Нуриддинов набаромад. Ҳамин тариқ мустақиман ба даври дуюм роҳхат пайдо кард. Шояд барои ин озодтар бошад. Ҳоло акнун набарди ин паҳлавонро мебинем, ки дар ин ҷо Далер бо Саъди чӣ корро анҷом медиҳанд. Дар вақти 4 дақиқаи асосӣ онҳо набардро оғоз карданд. Далер, Иброҳим, Далер тариқи дасти чап, рост ҳар лаҳза ин паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон хуб оғоз кард. Саъдӣ бошад ҳамчунин бар муқобили ӯ Саъдӣ мехоҳад, ки амалҳои неки, амалҳои чолокии худро анҷом диҳад ва ҳоло қувваҳо баробар ҳастанд. Инҷо Рауф Ҳикматов барои Саъди Собирзода нишон медиҳад, маслиҳат медиҳад. Рауф ҷоизадор ва ғолиби чандин мусобиқаҳои гӯштини миллӣ ва маъракаҳои варзишӣ аст, ки дар гӯштини миллӣ бо Хуршед бародараш дар гӯштинҳои миллӣ бисёр ҳам ҳунари зебои худро нишон медод. Мардум бисёр ҳунари бародарон Хуршед ва Рауфро тамошо мекарданд, аз ӯ ҳаловат мебурданд аз гӯштинҳои бародарон. Ҳаракатҳо аз ҳар ду ҷуриб аст. Махсусан паҳлавони пироҳани сафед пӯшидаи бадахшонӣ мехоҳад, ки Далер Қурбонҷонов худро хубтар, ҳунарашро шоистатар нишон диҳад. Дар чемпионати имсола 4 даста аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон омадааст. Ин маъноеро дорад, ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон низ гӯштини ҷудо бисёр ҳам хуб рушд кардааст. Ҳоло паҳлои мо устод Раҳматшоҳ Обидов қарор дорад ва аз набарди паҳлавонон барои шумо бештар маълумот медиҳад. Ҳаракатҳои паҳлавононро чун мебинем, ман аз ӯ хоҳиш мекардам, ки доири ин набард сухане мекарданд, ки ки дар ин ҷо шояд намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ки пайваста ҳаракат мекунад. Аммо шумо дуруст қайд кардед, ки имрӯз дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба оммавият ва рушди гӯштини тарзи дзюдо, махсус бо дастгириҳои бевоситаи Федератсияи дзюдои Ҷумҳурии Тоҷикистон, чандин яъне толорҳо, чандин марказҳои дзюдо таъсис ёфтааст ва ҳамасола бо иштироки доварони дараҷаи байналмилалӣ, мураббиён ва ихтисосмандони соҳаи дзюдо семинар машваратҳо баргузор мегардад. Ва мо имрӯз мебинем, ки дар ҳақиқат теъдоди иштирокчиёне, ки аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар мусобиқаи имрӯза, махсус дар вазни то 60 кило қувваозмоӣ доранд, ба маротиб аз чемпионатҳои гузашта зиёд шудааст. Яъне ин аз он шаҳодат медиҳад, ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ки маъмулан дар ин вилоят намуди волейболро бисёр дӯст медоштанд, имрӯз бибинед, чӣ таваҷҷӯҳ ба гӯштини дзюдо зоҳир мекунанд. Ва ҳоло сабқат ба ҳар сурат ҳарду ҳам кӯшиш доранд, вале касе дар ин вақти ҷудошуда, яъне 4 дақиқа, натавонистанд аз имкониятҳо ба таври бояду шояд истифода баранд. Ва барои ҳамин ҳам шояд, албатта, боз чанд сонияи дигар ҳаст, дар ҳолати ягон усул истифода набурдан ин сабқат ба вақти иловагӣ кашида мешавад ва вақти иловагӣ ғолибро маълум мекунад. Имрӯз, чуне ки дар оғози гузориш қайд кардем, дар ҳақиқат ҳам дар шаҳри Душанбе ҷашни гӯштини дзюдо аст. Он ҷашне аст, ки мардуми мо аз қадимулайём ин намудро хело ҳам дӯст медоранд, яъне паҳлавононро хеле ҳам эҳтиром мегузоранд. Ин аз он шаҳодат медиҳад, ки яъне мардуми мо хело ҳам варзишдӯст мебошанд. Чуне ки шумо медонед, чанде қабл паҳлавони дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар Сербия дар мусобиқаи ҷаҳонӣ иштирок карданд ва чанд нафари онҳо ба гирифтани натиҷаҳои баланд ноил гардиданд. Ҳоло боз ҳолати такрори ин сабқат мавриди манзури шумо мегардад. Ва чуне ки шумо медонед, натиҷаи беҳтаринро Акмалиддин Каримов дар вазни то 57 кило дар сабқати самбо ва ҳамчунин Комроншоҳи Устопириён ва Самиҷон Абдушукуров нишон дода ва дар кул варзишгарони тоҷик чор яъне нишона ба даст оварданд. Ҳамон сабқат бо дар вақти иловагӣ идома меёбад ва сабқат ҳамон идома меёбад бо ҳуҷумҳои тарафайн. Ҳарду варзишгар ҳам як огоҳии шидо доранд ва феълан касе дар ин сабқат бартарии худро нишон надодааст. Инҷо боз Ҳукуматов, ҳоло дар экрани телевизори шумо, яке аз паҳлавонон ва мураббии маъруфи кишвар мебошад, ки солҳои тӯлонӣ дар мактаби маҳорати олии намудҳои гӯштин фаъолият мекунад. Акнун вақти иловагӣ. Ҳоло ман назарат мехоҳам, пештар ман вақти иловагӣ гуфтам, ки ба тозагӣ вақти иловагӣ эълон шуд. Акнун дар вақти иловагӣ фикр мекунам, он паҳлавоне, ки бештар заҳмат кашидааст, яъне дар ин вақти иловагӣ ҳатмӣ муваффақият ба даст меорад. Ва паҳлавонимонро месозад, ки бештар бояд дар партер, яъне қувваозмоии худро беҳтар кунанд, чунки сари по хелам нағз гӯштӣ мегиранд, ин аз ҳисоби гӯштини миллӣ аст, вале дар бисёр ҳолатҳо дар партер, яъне ба истилоҳ, ки имрӯз бисёр ҳамкорони мо истифода мекунанд, кор дар замин, на чандон хуб аз имкониятҳо истифода мекунанд, ки дар гӯштини дзюдо, яъне ба истилоҳ истифодаи озор додани даст, хафа кардан ва доштани ҳариф, яъне таслим кардани ҳариф, варзишгарро ба ғалаба меорад. Барои ҳамин ҳам бештар бора мураббиён сари ана инҷо имконияти хеле ҳам хуб, шанси 100% Қурбонҷонов ҳоло доштанд, вале ҳарифаш аз, яъне Собирзода, аз ин ҳолат баромаданд ва имконият ё худ шонси, яъне 100 дарсади ғалабаро аз даст доданд. Ва хуб мебуд, ки мураббиён ё селексионери хуб, он мураббиёне, ки имрӯз паҳлавононро интихоб мекунанд дар шаҳрноҳияҳо, бештар ба ҷавонон, наврасон таваҷҷӯҳ зоҳир кунанд, ки дар чемпионати Тоҷикистон бештар бояд ҷавонон иштирок кунанд, он ҷавононе, ки оянда метавонанд шарафи кишварамонро дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ҳимоя кунанд. Дар бисёри ҳолатҳо паҳлавононе, ки чандин маротиба, махсус яке ҳам дар гӯштини самбо, ҳам дар гӯштини дзюдо ва дар гӯштинои миллӣ иштирок мекунад, ки фикр мекунам, чунин паҳлавонон ба он паҳлавонони ҷавоне, ки дар ҳақиқат шанси баромадан доранд ва оянда метавонанд натиҷаҳои хуб нишон диҳанд, мушкил эҷод мекунад, ки дар оянда, фикр мекунам, ин бояд ҳатмӣ сари ин масъала низ фикр кард, чунки ҳадафи баргузории чемпионат ин муайян кардани дастаи мунтахаб аст. Ва кори дигаре метавон имрӯз арз кард, ки камтар имрӯз, яъне духтарони мо ё худ бонувони мо имрӯз дар бахши дзюдо машқ мекунанд, ки ин албатта боз ҳам дар оянда агар сари ин масъала кор кард, метавонистем мо дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ як якбора инҷо ҳоло 100% вазари партофти паҳлавон Собирзода ҳоло нишон дода мешавад ва мо ӯро ба ин ғалаба табрик мекунем. Қурбонҷонов инҷо ба хатогии ҷиддӣ роҳ доданд ва ҳарифаш аз ин хатогии ӯ ба таври васеъ истифода бурда, дар ин сабқат ғолибият ба даст оварданд ва ҳамин тариқ ӯ ба даври навбатӣ роҳхат мегирад. Ин инҷо бо мураббӣ Рауф Ҳукуматов боз дар экрани интизори шумо ҳастанд. Ва имрӯз албатта телевизиони варзиш низ аз тамоми имкониятҳо имрӯз истифода мекунанд, ҳам як якбора дар шабакаи футбол, ҳам дар шабакаи варзиш ин мусобиқа ба тариқи мустақим манзури шумо мегардад, ки фикр мекунам, онҳое, ки имрӯз дар кор нестанд, дар хона ҳастанд ва тавонистанд телевизорро тамошо кунанд, шоҳиди беҳтарин рақобатҳо дар ин барномаҳо гардиданд, ки инҷо ҳоло боз дар ин сабқат, чуне ки шумо дидед, паҳлавони мо дар оғоз гуфтем, ки ӯ паҳлавон метавонад муваффақ бошад, ки бештар заҳмат кашидааст, ва имрӯз ин паҳлавон тавонист, ки дар вақти иловагӣ, яъне муваффақият ба даст биёрад. Ашурзода ҳоло муқобили Фаррух Фахриддинов ҳоло сабқатро оғоз карданд. Ҳуҷуми хеле ҳам хуби Фахриддинов аст, ки инҷо ҳоло я имконият, вале Фахриддинов имкониятро эҳсос накард, яъне ҳамин лаҳзаи бисёр ҳам нозук буд дар партер, ки метавонист ҳарифро дорад ва ин доштан, яъне ба ӯ ғалаба меовард. 20 сония доштан, ин натиҷаи иппон. Ҳоло шидо ба ӯ дода мешавад, ба паҳлавон, барои хатогӣ дар рафти қуввозмо. Инҷо ҳоло боз як имконияти дигар ва бибинед, хеле ҳам тез усулҳо иҷро мегарданд, ки фақат имконияти хуб эҳсос кардани ин партофтҳо ин ҳолати такрор аст. Ба ғайр аз ин, яъне хелам вазни 60 кило хелам тез усулҳоро иҷро мекунад. Ҳоло рефери аз вилояти Суғд телевизорро нишон додан, яъне ҳолати такрорро, такрор мехоҳем, такрорро бибинем, то чӣ андоза ин усул дуруст иҷро гардидааст. Аҳсан, аҳсан, инҷо хеле ҳам хуб паҳлавонон аз имкониятҳо истифода бурданд. Як каме албатта ҳолати такрор аст ва бисёрам хуб ҳоло ин вазъият манзури шумо гардид ва манзури доварон гардид. Акнун хулоса ҳоло дасти доварон аст, ки онҳо чӣ баҳо медиҳанд ба ин истифодаи усул. Усулҳо иҷро шуданд, вале хеле ҳам тез, барои ҳамин ҳам ҳоло Ҳоло тавассути монитор бори дигар нишон дода шуд. Марҳамат, ана инҷо ҳоло ҳуҷуми варзишгар аст ва инҷо албатта агар дар ҳаминҷо таваққуф бошад, бояд довар қозмоиро манъ мекард, вале таваққуф набуд, барои ҳамин сабқат идома ёфт ва дар ин қисмати сабқат ягон паҳлавон натавонистанд усулро истифода кунанд, на доштани ҳариф, на хафа кардан, на озор будани даст. Барои ҳамин рефери марказ маҷбур шуданд, ки паҳлавонро сари по хезонанд ва интизори, яъне ҳамон истифодаи усул шуданд, ки тавассути монитор ин манзури доварон ва тамошобинон гардид. Боз такрор ҳамон ҳолат. Инҷо каме таваққуф шуд, аз ин хотир шояд барои ин вазариро доданд. Ҳарчанд дуруст аст, паҳлавони суғдӣ як вазариро кор кард. Акнун, дӯстони азиз, мубориза дар вазни 60 кило, вазни аз ҳама сабук миёни мардон, дар рӯзи аввали чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудо оғоз гардидааст ва пайҳам рақибон ба давраҳои минбаъда мераванд. Дар ин ҷо каме таваққуф буд ба хотири муайян кардани партофт, ки оё имтиёз дошт ва ё на. Баъдан сардовар бо ҳайати доварон ба хулосае омаданд, ки ин партофт имтиёз дошт ва барои Ашурзода як вазариро тақдим карданд. Хоб, ин охири кор нахоҳад буд, ба хотире ки дар ин ҷо Суннат Фаррух Фахриддинов низ, паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида, имконият дорад, ки барои ҷуброн кардани ин вазари, аммо дубора вазари ва ин иппон аст. Офарин! Ана акнун инҷо паҳлавони вилояти Суғд корро ҷонок ҷамъбаст кард. Аз вилояти Суғд мураббиёни зиёд инҷо ҳузур доранд, ҳатто паҳлавононе ҳастанд, ки акнун бубинед, дар рақобат бо паҳлавонони шаҳри Душанбе, бо паҳлавонони шаҳру навои тобеи марказ, акнун паҳлавонони вилояти Суғд низ хуб карданд. Дар вилояти Суғд ду мактаби гӯштини ҷудо хуб фаъолият мекунанд, ҳам дар шаҳри Хуҷанд таҳти роҳбарии усто Устопиров ва ҳамчунин дар ноҳияи Ҷаббор Расулов кори мураббиёни хуби ҳам Шоҳингулов, ҳам яке аз мураббиёни хеле ҳам муваффақи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, ин Суҳроб ба ҳисоб меравад, ки онҳо имрӯз шогирдони хубро тайёр мекунанд. Яъне ин усули маъруфе, ки Расул Боқиев онро ба кор мебурд. Дар Расул Боқиев вақте ки ин томоe наге мегуфтанд, ки ба кор мебурд, махсусан дар бозиҳои Олимпии соли 2008 ба кор бурда буд бар муқобили падари яке аз бонувони муваффақи ҷаҳони гӯштини ҷудо, ин Дарья Беладид. Худ падари ӯ ҳам Беладид буд, ки ин усулро метавонед шумо аз сомонаҳо, ҳамчунин аз саҳифаи расмии телевизиони варзиш аз Ютуб тамошо кунед. Ман дар назар дорам Расул Боқиев бар муқобили Белодидро. Худо, дӯстони азиз, акнун ин ҷоизадори ҷоми Аврупо Қувватов мебарояд. Қувватов бо қувваи зиёд, ин паҳлавон пироҳани сафед ба бар кардааст, аз парвари мактаби варзишӣ ё клуби варзишӣ аз Кони Гурд, яъне ин толори варзишии Кони Гурд ҷой гирифтааст дар яке аз клубҳое, ки дар он ҷо Владимир Илчанинов машқварзӣ кардааст, махсусан дар шаҳри Санкт Петербург. Ин паҳлавони ҷавони тоҷикро гашта ё баргашта маслиҳатҳои Илчанинов барои Қувватов аст. Кадом шакл гӯштин гирифтан барои афзалият медонад. Қувватов ҳамчунин дар ҷоми Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди гӯштини миллӣ ҳунари зебо нишон дод. Бо бародарон ҳарду дар як қисмати финалӣ баромаданд. Ҳарду дар вазни 60 кило дар имрӯз дар чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон гӯштин мегиранд. Набарди ин паҳлавони тоҷик бо рақиби хеш, ин аз Комрон Мамадназаров, ки ҳоло ин мураббии Комронро мо рӯи навор мебинем, аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аст. Ва чӯ боло қайд кардем, ки ҳайати дастаи пурқуввати вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар ин ҷо дорад. Ёдрас мекунем, дӯстони азиз, ҳамчунин донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Ҷаҳон паҳлавон Саидмумин Раҳимов дар ин мусобиқа ширкат доранд. Аксаран Қувватов Қувватов низ дастпарвари донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Ҷаҳон паҳлавон Саидмомин Раҳимов аст. Яъне макони асосӣ тайёр кардан ё базаи асосӣ тайёр кардани паҳлавонон анамин донишкадаи паҳлавон, яъне он паҳлавоне ки ба хотираш номи донишкада гузошта шудааст, имрӯз паҳлавонони асилро ҳам сафарбар кардааст. Чунки замоне яъне ин яъне қаҳрамонӣ аз Саидмумин Раҳимов барои мо мерос мондааст, барои паҳлавонони мо. Яъне он замоне ки худи шодравон Саидмумин Раҳимов дар қаҳрамони ҷаҳони гӯштини самбо яъне унвони қаҳрамони ҷаҳонро ба даст овард, он маротиба ҳамон давру замон гӯштини самбо мақомаш чун имрӯзе ки гӯштини ҷудо аст баланд буд. Ва аллакай бубинед, он вақт ҳатто гӯштини ҷудо ба он мақом нарасида буд. Яъне мақоми гӯштини самбо он вақт бисёр баланд буд, махсусан барои паҳлавонони тоҷик. Ҳоло Қувватов акнун гашта ё баргашта мехоҳад ки имтиёз пайдо кунад. Мустафо мураббиё аст, мураббии ҷавон аст, лаби гирем нишастааст. Ҳардо ҳам дар як гилем. Ин набард ҳамоно идома дорад. Қувватов арчанд ҳаракат аз ҷониби Комрон Мамадназаров паҳлавони бадахшонӣ аст, аммо ин ками ками дар кам аст, барое ки паҳлавони бадахшонӣ дар даври аввал озод буд, яъне ӯ қувва дорад. Нисбат ба Қувватов қувваи ӯ зиёдтар аст, чунки дар даври аввал озод буд. Озодӣ маънои онро дорад ки яъне бо нафаси тоза ба майдон мебарояд. Акнун Қувватов ки дар даври аввал пирӯз шуда буд, ҳоло ҳам даст бибинед, бисёр ҳам он то муайян мехост Қувватов дар ин ҷо ба кор барад, аммо рақиб тариқи пой, хоб тариқи пой рақибро болои сар гирифта, ба мисли ин шабоҳат ба ҳамун бисёр ҳолати аҷиб ва шабоҳат ба якдигар доранд. Аммо Қувватов ҳам мехоҳад ки рақибро ҳамчуноне ки Расул Боқиев Белодиро мағлуб карда буд, ба ҳамун шакл соф тарбия кардааст. Ҳоло Ҷамшед Халилов ба ҳайси довари марказ аввалин шидоро барои Мамадназаров нишон медиҳад. Қувватов бошад аз ин илҳом пайдо карда ба ҳуҷум мегузарад. Бубинед, ин гашта вазаре аст, ҳатто ипон мегӯяд Ҷамшед Халилов, аммо ин вазаре буд. Паҳлавони бадахшонӣ хуб кор кард. Ҳоло дубора доварон бояд хулосаи аниқи худро бароранд. Мураббӣ Мамадназаров эътироз мекунад ки ин партоф лоақал вазаре бояд гирад. Ҳолати такрорро мебинем. Бубинед, ҳоло ман аз Фирӯз Бахтибеков хоҳиш мекардам ин усулро такроран мемонданд. Мардум низ аз ҳатто худи варзишгаронам ин усулро дар он ҷо дидан мехоҳанд дар монитори калон ва имконияти васеъ барои телевизиони варзиш. Ана акнун дидед, бовар кунед, ҳолати аҷиб аст. Вазаре ман медиҳам. Довар ипон, Ҷамшед ипон нишон дод. Бале, Ҷамшед Халилов ипон мегӯяд. Ба ҳар ҳол мунтазир мешавем расман. Бале, вазаре аст, вазаре аст. Акнун дидед, ҳатто Қувватов рӯ ба бохт дорад. Агар дар муҳлати 40 сония кореро анҷом дода натавонад, пас ин ҷоизадори ҷоми ҷаҳони гӯштини ҷудо, ҷоми Аврупо аз дасти рақибе ки бори аввал мебарояд шикаст мехӯрад. Ҳоло шояд шидои дуюмро барои паҳлавони бадахшонӣ ҳам нишон диҳанд, аммо фурсат хеле кам аст, 30 сония зиёдтар. Мо дар оғоз такрор кардем ки имрӯз ҷавонони балоқат хеле ҳам зиёданд, фақат бояд дар шаҳр ноҳияҳо шидо чунин паҳлавон, бале, чунин паҳлавонон бояд пешниҳод шаванд ки имрӯз омада ба ҳайати дастаи кишвар шомил шаванд. Ана ин ҷо бо чӣ аст? Ҳоло акнун чанд сония дигар боқӣ мондааст. Агар оҳо Қувватов зери чангол мехоҳад рақибро қарор диҳад. Акнун ҳисоб мекунанд. Мамадназаров дар вазъияти хеле ҳам вазнин аст. Ҳисоб мекунанд. Бисёр ҳолати аҷиб аст. Болевой ё худ хафакунӣ трёхугольник. Ҷамшед Халилов ҳайрон аст, дар ҳайрат мондааст. Ҳисоб бозгардад дар табло мегӯяд. Бале, 100% бояд ҳисоб шавад. Бояд 20 сония нишон диҳанд то ин ки Қувватовро дар ин ҷо бибинем. Қувватов аз Сонияҳои хеле кам истифода бурд. Ӯ бояд имрӯз, яъне то чӣ андоза малакаву ҳунар дорад, бояд муқобили ҳариф нишон диҳад. Ин табло дар ин ҷо тамом, ба фикрам, 30 сония ҳам шуд. Бале, каме дер кард табло, дертар. Ба ҳар ҳол, мунтазир мешавем дар ин ҷо Қувватов. Аз ин ҷо имконопазир аст ин. Аммо пахши мустақим ба сифати HD бори дигарро нишон медиҳад. Дӯстони азиз, акнун Муҳаммадрезо Қувватов дар лаҳзаҳои охирон корро ба хубӣ анҷом дод, ҳарчанд ки дар ин ҷо офарин мегӯем ба ҳунари Комрон Мамадназаров. Ин паҳлавони кам таҷриба аст, вагарна бо он вазаре метавонед, ки худро канор гирад ва пирӯз шавад. Ба ҳар ҳол, офарин барои ин паҳлавони бадахшонӣ нест. Аммо ин қувваозмоӣ то анҷом тақрибан баробар буд. Чанд сония ё худ дақиқаи охир ҳарду паҳлавонам аз имкониятҳо хуб истифода бурданд ва яке натиҷаи вазари ва дигаре ғалабаи соф ба даст овард, ки ин аз маҳорати ҳарду варзишгар ҳам дарак медиҳад. Ҳарду ҳам арзандаи якдигаранд ва мо умед дорем, ки Комронҷон низ бояд дар оянда кӯшиш кунад, ки яъне боз дар мусобиқаҳо бештар баромад кунад ва маълум аст, ки ҳамаҷониба ин варзишгар имконияти натиҷаи баланди варзишро доро аст. Фақат ӯ бояд ки бештар дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, сатҳи байналмилалӣ иштирок кунад. Офарин, акнун инҷо як барои ки ин лаҳзаро мо шумо пур кунем, як суҳбати ҷолиб аст, яъне новобаста ба он ки инҷо бибинед, чӣ гуна, яъне ҳам доштан, ҳам хафа кардан дар дзюдо, яъне ин усул, ин усули хеле фавқулода аст дар дзюдо, ки медонед, ки дар ин ҷо Комрон иштибоҳ кард, шояд таҷрибааш камтар аст, вагарна метавонист, ки Комрон. Варзиш яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ маҳсуб меёбад, ки миллатро дар арсаи олам муаррифӣ мекунад. Онҳо тайёранд, ки бо пешниҳоди мо дар оянда ҳамин мусобиқаи ҷоми президенти моро дар календари ҷаҳонӣ ҷо кунанд ва дар оянда холи литсензионӣ барои бозиҳои олимпӣ диҳад. Албатта, бидуни дастгирии ҳамаҷониба ва таваҷҷӯҳи хоса ин соҳа аз уҳдаи рисолати асливу усулии худ намебаромад. Если бы не было этой поддержки, если бы не было этих льгот, которые мы получили, мы бы никогда не смогли бы добиться этих результатов. Ту медонӣ, медали чемпионати Осиё дорӣ, ту маблағи худро дорӣ. Боз як василаи ба оламиён муаррифӣ намудани ватани ҷоноҷони мо муҳайё мешавад. Қасри бошукӯҳ, макони диловарон, рақобати се рӯз миёни паҳлавонон, яке чанг ба камарбанд, дигаре талош баҳри нанг. Дар доираи тақвим чорабиниҳои варзишии Федератсияи ҷудои Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ шаҳри Душанбе ва Кумитаи кор бо ҷавонон, рӯзҳои 13 то 15 ноябр чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини ҷудо дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ шаҳри Душанбе баргузор мегардад. Рақобатҳои мазкур тавассути ду шабакаи телевизионӣ, варзиш ва футбол, мустақиман аз давраҳои муқаддамотӣ то финалӣ пешкаш мегардад. Ҳарчанд беҳузури мухлисон, аммо паҳлавонӣ, қаҳрамонӣ ва сифати олӣ аз макони зебоӣ дар ду шабакаи телевизионӣ тамошо кунед ва ҳаловат баред. Яке орому, дигаре тундмиҷоз. Ҳамроҳи ӯ дастаи Барселона 21 ҷомро ба даст овардааст. Франко Барези берун аз майдон як инсони оромтабиат буд. Таҳти рақами ду шахсест, ки ватанашро соҳиби шӯҳрати ҷаҳонӣ гардонид. Формула 1 намунаи хатарноктарин варзиш буд ва мемонад. Боварии кас намеояд, вале ҳолати ҳарду ронанда хуб аст. Вақте ки ронандаи шотландӣ баъди садамаи шадид аз мошин сиҳату саломат баромад, ҳама нафаси осуда кашиданд. Мисли як мӯъҷизае буд, касе зарар надид. Ронандаи Формула 1 Жул Бианки аз дунё гузашт. Бианки нақши худро дар варзиши автомобилронӣ гузошт ва мо ҳама ӯро фаромӯш нахоҳем кард. Ӯ лоиқи Феррари буд. Шояд ягон рӯз аз ҷониби он баромад ҳам мекард. Акнун, дӯстони азиз, бармегардем ба набарди рақобатҳои вазни 60 килоа. Дӯстони азиз, ин маҷмӯаи бузурги варзишӣ, маҷмӯаи бошукӯҳи қасри теннис ва намудҳои обӣ аст. Паҳлавонон бошад, иваз мегарданд. Аламов Сомон, паҳлавоне ки аз сулолаи Аламовҳо мо иброз кардем, Хусрав Аламов бародари ӯ аст, ки дар гӯштинҳои наврасон ва навҷавонон Сомон гӯштин мегирифт ва бори аввал аст, ки дар миёни бузургсолон ин паҳлавони пироҳани сафед пӯшида ҳунарнамоӣ мекунад. Аламов Сомон дар муқобили Қаюмзода мубориза мебарад. Қаюмзода Абдумуслим, паҳлавоне ки бисёр ҳам чусту чолокиам ба чашм мерасад. Акнун Қувватовҳо бародарон ба қисматҳои минбаъда мераванд. Паҳлавонони хуб ба марҳилаҳои навбатӣ мераванд. Мустафо анамон мураббӣ клуби варзишӣ Кони Гурд дар ин ҷо ҳузур дорад. Ӯ Сомон Аламовро ҳамроҳӣ мекунад. Сомон Аламов анами пироҳани сафед ба бар кардааст. Паҳлавонест, ки ҷавон аст, дар шаҳри Ваҳдат тамринҳои худро оғоз кардааст, баъдан ба шаҳри Душанбе омадааст ва дар шаҳри Душанбе ҳоло дар клуби варзишӣ Кони Гурд машқ варзӣ мекунад. Акнун рақобат байни ин ду паҳлавони ҷавон оғоз ёфт. Дар ҳол Сомон Қаюмзода Абдумуслим дастро мехоҳад раҳо кунад. Сомон бошад мустаҳкам дасту гиребон ва усуле ки маъруфу маҳбуби ҳамагон аст, онро ба кор мебурд, тамои наге. Аммо барои Сомон тамои маге муяссар нашуд. Як шидо дорад ин Сомон. Дубора ин паҳлавонон даст ба гиребон шудани аст. Абдумуслим Қаюмзода аллакай эҳсос кард, ки дар рӯбарӯи рақиби арзишманд қарор дорад. Як ҳолати таваккал кардан барои инҷо ва ҳолати дигар ҳолати доштан, аммо Сомон мустаҳкам пой алқа кардааст камари Қаюмзода Абдумуслим. Дубора ҳарду ҳам дасту ба гиребон мешаванд. Сомон як навбати дигар дар ин ҷо Қаюмзода хуб ҳунарнамоӣ кард, ҳатто метавонист, ки Сомонро лаҳзае аз пой афтонад, аммо Сомон эҳсос кард ашиваза. Усулҳое ки тариқи пой иҷро мешаванд дар гӯштини ҷудо ҷопониҳо ашиваза мегӯянд. Аслан маҷмӯи ин усулҳоро дар Ҷопон нагеваза, маҷмӯи усулҳо баъдан зер гурӯҳи нагеваза ҳамчунин аст ашиваза, ки бо пой иҷро мешавад. Ҳамчунин зертоби ин усул учимата аст, таётошиам аст. Оҳо, навбати дигар Сомон акнун паҳлӯ меафтад. Қаюмзода паҳлавон як вазариро соҳиб мешавад ва мустаҳкам Сомонро медорад. Сомон ҳоло иштибоҳ кард. Иштибоҳи ӯ анқариб ӯро ба шикаст овардааст. Ҳолатҳои тариқи гиребон боғӣ кардан аз ҷониби Қаюмзода. Ҳолати ҷолибтар. Як вазари рӯба бохт дорад Сомон. Абдумуслим Қаюмзода паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида, паҳлавони шаҳри Душанбе аст. Ҳоло дубора ин паҳлавонон даст ба гиребон мешаванд. Сомон фосиларо дур мегирад. Шояд шидои навбатиро барои ҳар ду паҳлавон довари марказ нишон диҳад. Рауф Ҳикматов Қаюмзода Абдумуслимро машқ додааст, дар ҳоле ки таҳти роҳбари ин мураббӣ таҷрибадор машқ гиранд. Пас гӯштини ҷудо барои онҳо низ омӯхтанаш хуб аст. Як маротиба дигар дар ин ҷо Сомон хост, ки на, ҳолати пой доштан мамнӯъ аст. Ҳоло камтар аз як дақиқаи дигар онҳо фурсат доранд. Рауф Ҳикматов барои Қаюмзода Абдумуслим мефаҳмонад, кадом шакл гӯштин гирифтан барои онҳо қулайтар аст. Аммо Хусрав Аламов бояд инҷо мебуд. Шояд Аламов дар вазни то 73 кило, то вазни 81 кило гӯштин гирифтан, гӯштини ҷудо ҳам гӯштини хуб мегирифт бародари Сомон Аламов. Аслан ин паҳлавонон дар шаҳри Ваҳдат ном ва шӯҳрат доранд, гӯштини хуб ҳам мегиранд. Аммо ин варзиш аст. Баъзан оҳо як маротиба ҷуброн аз вазаре мекард. Дар инҷо ҳам қариб буд Сомон ва Қаюмзода Абумуслим. Ҳоло корро як вазаре даъво дорад Сомон, ки дар инҷо вазаре буд. Рауф Ҳикматов бисёр дар як ҳолати пурҳассос қарор дорад. Аммо ин нафтиш вазаре нашуд. Барои Сомон фурсат хеле кам боқӣ мондааст, ҳудуди камтар аз 10 сония дигар ва бо тамоми қувва пеш меравад. Аммо сад афсӯс барои Сомон ва Қаюмзода Абдумуслим бошад. Дар инҷо бо як вазаре пирӯз мешавад, ба давраҳои минбаъдар роҳ меёбад. Акнун рақиби арзишманд ин паҳлавони ҷавонро Қувватов мунтазир аст. Қаюмзода ҳоло чун иброз аз ҳонари ин паҳлавон кардем, дӯстони азиз, аниқтараш аз Аламов Сомон кардем ва иброз кардем, ки Қаюмзода бар муқобили Қувватов мебарояд. Ҳоло истиқбол аз Рауф Ҳикматов аз шогирдаш, ки дар ин ҷо анамин фурсатҳои ҷолиб барои шогирди Рауф Ҳикматов ба даст омад. Ҳоло табло дар маркази майдон аст. Ҳамчунин телевизиони варзиш пахши мустақим ва ҳолатҳои ҷолибро барои шумо дӯстони азиз ба хотири ҳаловат бурдан. Ин бори аввал аст, ки дар таърих ки чунин як бубинед, ҳоло чанд дар чанд шуд. Қаср ҷадид, пахш мустақим, сифат HD, шарҳ тоҷикӣ ва ҳамчунин аз ҳама муҳим, бовар кунед, пайдо кардани чеҳраҳои ҷадиди гӯштини ҷудо аст. Акнун имконияти зебо, он афсонае ки қаблан паҳлавонони тоҷик мекарданд, имрӯз амалӣ мегардад. Шаҳри Душанбе макони чунин толорҳои бошукӯҳ мешавад, дӯстони азиз. Ҳоло дӯстони азиз, акнун Қувватов баромад. Ин кадом қувват аст? Ин Қувватов Муҳаммад Солеҳ ҳаст, дӯстони азиз, бародари Муҳаммад Ризо аст. Бар муқобили Ғафуров мебарояд. Ғафуров Сиёвуш паҳлавони шаҳри Душанбе аст. Ду паҳлавоне ҳастанд, ки онҳо ҳарду якдигарро хуб мешиносанд. Мубориза Мустафо барои Муҳаммад Солеҳ маслиҳат медиҳад. Муҳаммад Солеҳ бошад дасту чангол бар кардааст. Ҳоло гиребони рақибро доштааст. Ғафуров навбати дигар камарбанд пайдо кардааст. Як вазареро кор кардани аст. Муҳаммад Солеҳ билохира як вазаре барои муяссар мегардад ва ҳолати доштан, аммо пойро додааст. Шояд бо ин васл барои Муҳаммад Солеҳ муяссар нагардад. Аммо ба ҳар ҳол як вазари кори ӯро ба пеш мебарад. Довар инҷо мате шояд гӯяд ва онҳо ҳарду аз ҷой бархезанд. Аҳмедов мураббие, ки дар мактаби интернати варзишии шаҳри Душанбе кору фаъолият мекунад, шогирди ӯ бошад анамин Ғафуров Сиёвуш аст. Як маротибаи дигар Муҳаммад Солеҳ. Офарин, ду вазаре. Анакнун дастпарвари клуби варзишӣ Конигурд дар ин ҷо пирӯзиро ба даст овард. Дилчаненов ҳам ба фикрам аз натиҷаҳои шогирдон қаноатманд аст. Муҳаммад Солеҳ паҳлавонест, ки дар гӯштини миллӣ соли гузашта дар қисмати финалӣ бо бародар баромада буд. Ин паҳлавони ҷавону умедбахш дар клуби варзишӣ Конигурд иттиҳодияи насоҷии тоҷик машқварзӣ мекунад, ки дар он ҷо паҳлавонони асили гӯштини ҷудо аст. Хуб, дӯстони азиз, ин як пирӯзӣ аст барои Қувватов ва ҳоло бародари ӯ ҳам мондааст. Ҳолати такрорро мебинем чӣ гуна аст. Бисёр аҷиб, бисёр ҷолиб. Атайотоши мегӯянд дар гӯштини ҷудо ин камар кор бурдан. Чунин ҳаракатҳои ҷолиб. Ҳоло Абдуллоев ва Абдушукуров мусобиқаро идома медиҳанд то фарҷоми вақти асосӣ барои муайян кардани ғолибон хел ҳам кам мондааст, чунки аллакай ду давр паҳлавонон бо ҳам қувваозмоӣ карданд ва дар даври минбаъда бошад онҳое ки ба сабқатҳои финалӣ роҳхат мегиранд бо ҳам қувваозмоӣ мекунанд ва касоне ки барои баромадан ба финал қувваозмоӣ мекунанд ва мағлуб мегарданд, онҳо дар қувваозмоиҳои тасаллобахш иштирок мекунанд, яъне барои медали биринҷӣ сабқат мекунанд. Ҳоло акнун паҳлавонон ҳарду ҳам кӯшиш доранд ки аз тамоми имкониятҳо ба таври бояду шояд истифода баранд. Инҷо ҳоло бартарии паҳлавон бо либосҳои сафед Абдушукуров аст ки ҳарчанд имконият дорад, вале то охир аз имкониятҳо истифода намебарад. Зафар Абдушукуров, намояндаи шаҳри Душанбе, яке аз паҳлавони умедбахши вазни то 60 кило. Ҳоло боз бартариро Абдуллоев ба даст мегирад ва ӯ дар имконияти хеле ҳам хуб аст, вале маълум аст ки аз ин имкониятҳо ӯ истифода бурда натавонист ва мехоҳад дар ҳолати дар партер, яъне усули озор додани дастро истифода кунад, вале аз ин вазъият ҳалифашон баромаданд Зафарҷон ва боз қувваозмоӣ ин лаҳза идома хоҳад ёфт. Чунки пештар арз кардем, вазни 60 иштирокчиён хеле ҳам зиёданд ва дар ду гилем қувваозмоиҳо идома доранд ва бештари паҳлавонон мехоҳанд дар ин қувваозмоиҳо новобаста, чунки пештар арз кардем, аз намудҳои дигар низ хоҳишмандон хеле ҳам зиёданд ки дар ин чемпионат иштирок кунанд ва барои мутасаддиён, барои онҳое ки дастаи мунтахабро маълум мекунанд, имконияти хуби муайян кардани беҳтарин чеҳраҳо бояди дастаи мунтахаби мамлакат мебошад. Инҷо бидуни омодагӣ усул аз тарафи Абдуллоев иҷро карда шуд ва барои ҳамин ҳам ӯ имконият ба даст оварда натавонист. Иброҳим Абдуллоев аз шаҳри Душанбе аз як давр ба даври дигар теъдоди паҳлавонон камтар мегардад ва онҳое ки мағлуб шуданд аз идомаи мусобиқа маҳрум мегарданд ва ҳоло беҳтаринҳо, чуне ки пештар арз кардем, акнун дар ин сабқатҳо иштирок мекунанд ва барои ҳамин ҳам ки ҳоло ҳарду паҳлавон ҳам талош доранд, вале Ин лаҳза аз имкониятҳо ба таври бояду шояд истифода бурда натавонистанд. Воқеан, федератсияи ҷудои мамлакат корҳои зиёдеро барои рушди ин бахши варзиш анҷом медиҳад ва солҳои охир федератсияи ҷудои мамлакат қариб ки бо барномаи ҷудо дар мактабҳо, дар бисёр мактабҳои шаҳр ноҳияи мамлакат, яъне гилем ва дигар василаҳои ҷудоро тӯҳфа кардааст, ки боз як имконияти хуби оммавӣ бахшидан ба ин бахши варзиш мебошад. Ҳамоно сабқат идома дорад бидуни натиҷаи мусбӣ. Натиҷа дар табло 0-0 аст. То фарҷом сониҳои ба шумор боқӣ мондаанд. Ҳар ду паҳлавон ҳам кӯшиш доранд, вале муваффақ феълан нашуданд. Шояд ин сабқат ба вақти иловагӣ кашида шавад. Дар вақти иловагӣ ҳам паҳлавоне ки бештар заҳмат кашидааст метавонад ғолибият ба даст биёрад. Тӯли чанд рӯз дар ин ҷо қозмоиҳо дар вазни 60, 66, 73, 81, 90, 100 ва ҷамъи 100 кило баргузор мегарданд ва дар ин қозмоӣ беҳтарин паҳлавонони кишвар иштирок мекунанд. Ҳоло вақти иловагӣ golden score эълон гардид. Акнун кадом паҳлавоне ки аввалин шуда усулро иҷро мекунад, ба ӯ ғолибият дода мешавад. Ва ҳамоно ҳарду ҳам талош доранд ва кадом паҳлавоне ки аввалин шуда агар имтиёз ба даст биёрад, ӯ аллакай ғолиб аст. Инҷо ҳоло варзишгарон талош доранд, вале то ҳол ягон нафари онҳо муваффақ нагардидаанд. Боз ҳуҷуми ҳарду паҳлавон. Вақти иловагӣ, аз вақти иловагӣ аллакай 40 сония пушти сар мешавад. Огоҳӣ акнун дар ҳолати агар як варзишгар сеюмин огоҳиро доданд, ӯ аллакай майдонро тарк мекунад. Барои ҳаминам Абдуллоев кӯшиш дорад, ки яъне ба хатогии ҷиддӣ роҳ надиҳад. Иброҳим Абдуллоев. Зафар Абдушукуров аз тарафи чап дар экрани телевизиони шумо хеле ҳам талош дорад, вале аксуламалҳои ҳарифаш ба ӯ имконият намедиҳанд, ки ӯ феълан муваффақ бошад. Инҷо бинед, хеле ҳам сода иҷро кард, яъне бояд паҳлавон усулро зебо иҷро кунад ва бо истифодаи тамоми шаклҳои асосӣ иҷро кунад. Яъне ҳарифро аз мувозинат аввал бояд берун кард ва баъд усулро истифода бурд. Яъне ин ҳуҷумҳои ба истилоҳ ин ҳуҷумҳои сунъӣ ҳастанд, ки дар бисёри ҳолат дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ба варзишгар огоҳӣ дода мешавад, чунки ӯ ба истилоҳ фиреб мекунад, яъне дар асл ҳамон усул ё ҳамон тарафро то охир иҷро намекунад. Барои ҳаминам бояд паҳлавонон кӯшиш кунанд, ки яъне усул то охир дуруст бо истифодаи тамоми яъне имкониятҳо истифода шавад. Инҷо ҳоло аҳсан, гӯё ки паҳлавон Абдушукуров моро Зафарҷон эҳсос карданд ва ба хеле ҳам як қувваю нерӯи зиёд намояндаи шаҳри Душанбе бар ҳарифашон зафар ёфтанд, ки мо ӯро ба ин ғалаба феълан воқеан табрик мекунем. Ӯ тавонист, яъне чизе ки мегӯянд, мо метавонем, ӯ тавонист муқобили ҳарифаш чун як усули зеборо истифода кунад. Хуб, акнун бибинед, чун дар бораи ин партофт инҷо иброз кардем, ипон дода шуд. Бибинед, ки дар гӯштини ҷудо ҳатто ҳаст усулҳое, ки бепой ҳам иҷро мешаванд, яъне инҳоро мегӯянд теваза. Теваза маъноро дорад, ки яъне усулҳое, ки фақат тариқи даст кор мекунад, бале, қувваи даст. Анамин таётоши мегӯянд. Дар ин ҷо ҳолати такрорро бибинем. Таётоши ҳамин аст, ки яъне ин ҷо фақат даст кор мекунад, яъне афзалият бештар ба даст аст, ки дар ин ҷо паҳлавони пироҳани сафед пӯшида ин имконияти хубро ба кор буд ва ба қавли дигар таётоширо ҳарифашро аз мувозинат баровард. Ӯ чӣ гуна тавонист ҳамон лаҳзае, ки ҳарифаш, яъне, ба хатогӣ ҷиддӣ роҳ дод, ҳамон лаҳзаро эҳсос кард. Ва ҳамин аст, мане, варзишгари касбӣ, ҳамин аст он варзишгаре, ки воқеан зиёд заҳмат мекашад. Аллакай ӯ ба тамоми ҷисми ҷонаш эҳсос мекунад хатогии ҳарифашро, ки ин ҳама мактаб, мактаби варзиши Рауф Ҳикматов аст. Дӯстони азиз, акнун ҷуфти вазн мегардад. Паҳлавони пироҳани сафед пӯшида, ҳоло мо пеш аз оне ки ба паҳлавон мегӯем, инҷо Ҷамшед Халиловро мебинем. Собирзода аст, Собирзода Саъди, паҳлавони пироҳани сафед ба бар кардааст, паҳлавони шаҳри Душанбе. Бар муқобили мебарояд Ашурзода. Ашурзода ин паҳлавони вилояти Суғд мебошад. Аслан дар бораи паҳлавонони вилояти Суғд мо иброз карда будем, ин паҳлавони суғдӣ хеле хуб гӯштин гирифт. Агар аз лаҳзаҳои аввал назар карда бошед, амин Ашурзода махсусан шакли дурусти гӯштини ҷудоро ба кор мебарад. Чӣ теваза мегӯянд, чӣ ашиваза мегӯянд, чӣ дигар техникаҳое, ки дар гӯштини ҷудо аст, яъне ҳам пой, ҳам даст, усулҳо ҳам, ҳамчунин ҳолати камарӣ, яъне усулҳои камариро низ ба кор хуб мебарад. Хуб, акнун, дӯстони азиз, набард оғоз шудааст. Махсусан рақиби ӯ Собирзода нест, дастпарвари Рауф Ҳикматов мебошад. Пас Рауф Ҳикматов ҳоло ҷавонони бисёр пурқувватро тарбия кардааст. Метавонад, ки дар ин ҷо паҳлавони суғдӣ метавонист, ки лаҳзаи рақибро зери чангол дар ҳолати асайкоми қарор диҳад, аммо ин паҳлавони суғдӣ аллакай таҷрибаи хуб дорад, аз махсусан аз давраҳои аввал. Ҳоло Рауф Ҳикматов каме нигарон аст аз ҳунари шогирдаш бо ин рақиби арзишмандаш. Ашурзода, паҳлавони Ашурзода, паҳлавони вилояти Суғд аст. Ин паҳлавон аз аввали набардҳо бисёр ҳам ҳунарнамоӣ хуб кард ва муборизаро хубтар мебарад. Ҳоло кашокашҳои ӯ бисёртар барои, бубинед, дастро раҳо намекунад ин Ашурзода, паҳлавони суғдӣ. Ва то ҷои Рауф Ҳикматов низ аз канори майдон барои шогирд мефаҳмонад, ки бо ин рақиб эҳтиёткор бош, вагарна метавонад, ки як ҳаракати Мустафо Ашурзода, паҳлавони суғдӣ, ӯро ба ҳолати ногувор оварад. Мустафо ҳоло корро ҳам ҷоноктар мекунад. Ҳоло пой дар ин ҷо гирифтааст, ҳар лаҳза мехоҳад, ки Мустафо корро дар замин ба суди худ анҷом диҳад. Ана ин мураббие, ки дар вилояти Суғд солҳо боз ба ҳайси мураббӣ кор кардааст. Дирӯз мо низ бо муаллим Ҳусейнзода, муаллим Ҳусейнзода буд, ки лаҳзаи рӯи навор буд, барои мо иброз кард, ки шогирдони хубро ин тарбия кардааст, махсусан Мустафо Ашурзода. Мустафо паҳлавонест, ки соли 2018 дар Бохтар дар миёни навҷавонон барандаи медали нуқра шуда буд. Ҳамин паҳлавони пироҳани кабуд пӯшидае, ки ҳоло аз майдон берун шуда буд, таҳти роҳбари Ҳусейнзода машқварзӣ мекунад ва ҳамчунин онҳо таҳти роҳбари Соҳибназар Холназаров дар ин мусобиқа ширкат варзиданд. Ва Мустафо соли 2018 дар Бохтар, чизе ки боло қайд кардем, дар миёни навҷавонон ба гирифтани нишони нуқра мушарраф карда буд. Акнун дар муқобили паҳлавони хуб аст Собирзода. Ҳоло корро мехоҳад дар замин рақибро самти дигар раво диҳад, аммо Мустафо аллакай мавқеи худро бисёр ҳам хуб нишон дода буд. Ҳолати такрор. Ташаккур барои Фирӯз, ки ин лаҳзаҳои ҷолиб ва ҷаззобро барои мо такроран пешкаш мекунад, ки ман боварӣ дорам, ки на танҳо барои мо, балки барои бинандагон низ такрори чунин лаҳзаҳои ҷолиб бисёр ҳам кайфияти баланд дорад. Хуб, дӯстони азиз, Ҷамшед Халилов ҳоло назар мекунад, дар ин ҷо нигоҳ мекунад дарои Мустафо. Ва ин паҳлавони суғдӣ он қадар дасту панҷа намезанад, фақат гиребони рақибро пайдо кардани аст, фақат интизор аст, ки кай дар ин ҷо Онар Иҷро мегардад. Бубинед, кор дар замин. Ҳоло метавонад, ки ин ҳаракат низ ба ҳолатҳои ногувор оварад. Мустафо хуб ҳунарнамоӣ дорад. Ҳаракатҳои ҷолиб аз ҳарду ҷониб ба чашм мерасад. Мустафо восиларо дур гирифтааст ва Собирзода наздиктар меояд. Бибинед, ҳоло боз навбати дигар. Акнун маълум аст, ки ин паҳлавонон якдигарро хуб медонанд. Онҳо аллакай баробар қувваозмоӣ мекунанд. Анқариб ки ин рақобат баробар идома меёбад. Чӣ тавре ки боло қайд кардем, ҳунари ин паҳлавонон анқариб ки баробар аст. Собирзода, ҳоло Ашурзода Мустафо як маротиба ҳунари хуб, ҳаракатҳои ҷолиб аз ҷониби ин паҳлавони суғдӣ аст. Маҷбур мекунад рақибро, ки аз майдон барорад. Дар ҳолати аз майдон баровардани рақиб пас як имтиёз ҳам пайдо мекунад. Ҷамшед Халилов ҳоло хомӯш аст. Инҷо Мустафо Ашурзода каме ба фикрам дар ҳолати ногувор омад. Бигӯям, ба хайр аст ва гӯштин идома меёбад. Фар дар инҷо Ҷамшед Халилов шӯра ҳаҷме мегӯяд, назора дорад. Мустафо ҳоло дасти гиребони хуб доштааст. Собирзодаам баъзан ҳоло тариқи пой корро ҷаззобтар кардани аст. Ҳаракатҳои ҳарду паҳлавон баробар идома доранд. Вақти асосӣ каме дигар боқӣ мондааст, ҳудуди камтар аз 10 сония дигар. Пас агар дар ҳолати 10 сония муқаррар нашавад ғолиб, пас маҷбур мегарданд, ки голден скор кушоянд, ҳисоби тиллоӣ кушоянд. Ҳоло Ҷамшед Халилов дар 4 дақиқа ба касе шидо нишон надод, ҳардуро фаъол донист ва голден скор оғоз мешавад. Устод Раҳматшо Обидов моро аз мафҳуми баъзе аз калимаҳои ҷопонӣ, ки дар гӯштини ҷудо маънои хеле бузург доранд, мефаҳмонад. Пас аслан дар бораи ин набард ҳам қисса мекарданд, ки чӣ гуна аст назари шумо барои дуру дароз давом кардани ин набард. Бубинед, 4 дақиқа бешидо пушти сар шуд. Дӯстони арҷманд, мо гузоришамонро аз пойтахти ватанамон шаҳри Душанбе аз чемпионати саросари кишвар дар соли 2020 дар вазни 60 ва 66 кило манзури шумо карда истодаем. Ҳоло дар экрани телевизорҳои шумо Собирзода ва Ашурзода аллакай беш аз 4 дақиқа қувваозмоӣ мекунанд, вале натиҷаи мусбӣ ба даст наоварданд. Ва ҳарчанд ки ҳарду ҳам хело ҳам дар талошу такопӯ буданд, вале маълум аст, ки қувваҳо баробаранд ва фақат вақти иловагӣ метавонад ғолибро маълум кунад. Ва он варзишгаре, ки бештар аз лиҳози ҷисмонӣ дав ба масофаҳои 30, 60, 100 метр ва ҳамчунин ҳаракатҳои тез дар майдон бештар истифода кардааст ва он нафаре, ки бештар заҳмат кашидааст дар рӯзҳои машқи маъмулӣ ва машқҳои ғайри гӯштин, метавонад имрӯз натиҷаи хуб нишон диҳад. Ва дар ҳақиқат ҳам имрӯз мо мебинем, ки нисбат ба соли гузашта, новобаста ки Имконияти машқ имсол каме барои варзишгарон аз лиҳози он ки мусобиқаҳо камтар буданд, вале боз ҳам дар майдон варзишгарон бисёр усулҳоро зебо иҷро мекунанд. Ин аз заҳмати хуби мураббиён ва федератсияи ҷудои мамлакат дарак медиҳад. Ҳоло боз як ҳуҷуми дигар ва ин аз майдон берун шуд. Чуне ки пештар арз кардем, яъне барномаи ҷудо дар мактабҳо боз як имконияти дигар барои наврасони деҳот, наврасоне ки дар кӯҳистон зиндагӣ мекунанд. Ва инҷо партофти хеле ҳам зебо буд, вале ин то чӣ андоза дуруст буд, яъне партофти имтиёзӣ буд ё набуд, инро рефери марказ яъне маълум мекунад, чунки ӯ феълан мутасаддӣ аст. Имрӯз хеле ҳам ӯ хуб Халилов доварӣ мекунад, тамоми нозукиҳои яъне ҳаракати паҳлавонро ба назар мегирад. Ва чуне ки ман пештар арз кардам, боз як имконоти хуби оммавияти ҷудо дар мамлакат фароҳам овард. Албатта, ин аз кори хуби федератсияи ҷудои Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо федератсияи байналмилалӣ, кумитаи миллии олимпӣ ва дигар ташкилотҳои варзишии мамлакат ба ҳисоб меравад, ки имрӯз мана дар бисёр шаҳрҳои мамлакат, чуне ки шумо тавассути шабакаи варзиш, шабакаи телевизиони Тоҷикистон тамошо кардед, яъне чандин мактабҳо имрӯз соҳиби василаҳои варзишӣ, гилеми варзишӣ шуданд, ки боз илова бар ин федератсияи байналмилалӣ барои чандин мураббиёни Тоҷикистон маош ҷудо кардааст, ки фикр мекунам ин такони ҷиддӣ солҳои наздик барои пешрафти ҷудои мамлакат хоҳад дод. Ҳамоно сабқат идома дорад. Вақти иловагӣ аллакай беш аз 2 дақиқа, наздики 3 дақиқа мегузарад, вале паҳлавонон наметавонанд аз имкониятҳои худ ба таври бояду шояд истифода баранд. Вале аллакай он 3 дақиқа ва он 4 дақиқа, ин 3 дақиқа аллакай паҳлавонро то наздики 10 дақиқа аллакай маълум мекунад, кадом паҳлавон бештар заҳмат кашидааст, яъне ҳатмӣ қувваи ӯ аллакай. Ана бибинед, ин аллакай дид, Муроҷон, ин аллакай аз он шаҳодат медиҳад, ки ҳамон паҳлавоне ки бештар заҳмат кашидааст, ӯ ғалаба мекунад. Ман боварӣ дорам, ки Ашурзода Мустафо яке аз паҳлавонони хуб аст, корро ҳам хубтар мекунад. Ҳоло дар инҷо Ҷамшед Халилов ишора бар он мекунад, ки ҳайати доварон боз пас ин усулро бубинанд ва ба кори Мустафо ҳам баҳо гузоранд, чунки Мустафо бисёр заҳмат кашид. Аз аввал маълум буд, ки фаъолию ба чашм мерасид. Ҳарчанд Ҷамшед Халилов ишора бар ҳайати сардовар кард, сардовар дар инҷо шояд аз ин ишораи довар ба оя нагузоштааст. Ва ба ҳар ҳол бубинед, Мустафо ҳам хуб кор мекунад. Аҳ, акнун дар инҷо паҳлавони пироҳани сафед пӯшида, дар инҷо шогирди Рафик Мадов мегӯяд, ки ман дар инҷо имтиёз пайдо кардам. Ҳоло акнун қувваҳо баробариро нишон медиҳад, яке эътироф мекунад, дигаре эътироф мекунад. Ҳамин аст, ки паҳлавонон ҳамеша, яъне дуру дароз давом кардани рақобат ҳамин аст натиҷааш. Бояд дар ҳол довари марказ нишон диҳад. Ин навбати дуюм аст, ки барои мо пахш мекунанд. Вазари шояд ҳам богузорӣ кам шавад барои паҳлавони пироҳани сафед пӯшида, махсусан барои Собирзода Саъдӣ. Ҳарчанд мо мунтазир мешавем, ки дар инҷо Ҷамшед Халилов ҳоло ҳаҷме мегӯяд. Хоб, ҳаҷми Ҷамшед Халилов ҳудуди 7 дақиқа, ҳудуди 8 дақиқа аст, ки набардро кашол медиҳад. Баҳро мо боварӣ дорем, ки инҷо Ҷамшед Халилов ҳам доварӣ хуб мекунад. Оҳо, ана иштибоҳ! Ҷамшед Халилов каме саросимар шуд, баъдан дар гуфтини миллӣ аст, ҳамон баъданро нишон дод. Аммо ин афтиш афтиши имтиёз овар буд каме, агар наздики чӣ тавре ки шумо боло қайд кардед, агар тибқи қоидаҳои пештараи гуфтини ҷудо мешуд, шояд дар инҷо коко барои паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида Мустафо нишон медоданд. Ҳоло ҳам набард миёни паҳлавон фақат як шидо метавонад, ки дар инҷо кори ин ду паҳлавонро ба сомон расонад. Дар ҳолате ки дилхоҳ нафаре, ки албатта довари марказ Ҷамшед Халилов тариқи ангушт ба сӯи ӯ назар мекунад, ин нигоҳ кардани ангушт, нигоҳ кардани Ҷамшед Халилов ва ишораи ангушти Ҷамшед Халилов ӯ паҳлавонро аз набард берун мекунад ва рақиб ба давраҳои мебаъда меравад. Аммо доварон ҳамеша мунтазири он ҳастанд, ки гӯштини хуб нишон диҳанд паҳлавонон, на ин ки тариқи шидо ва дигар ақал ва зари ҳам иҷро шавад. Ин аст мақсади асосии на танҳо доварони дохилӣ, балки доварони байналмилалӣ ҳам ҳамин аст. Ҳолати ла додани даст дар ин ҷо аз ҷониби паҳлавони шаҳри Душанбе, ин амал то куҷо амалӣ мегардад? Ин ҳаракати паҳлавони шаҳри Душанбе ҳанӯз ҳам муяссар нашудааст. Бубинед, Бохлисон садо ва дигаре рақиби ӯро дастгирӣ. Ҷамшед Халилов бошад, набардро назорат дорад. Рақобат байни ин ду паҳлавон дуру дароз аст. Рауф Ҳикматов шогирди худро бар муқобили Мустафо хуб тайёр кардааст умуман дар чемпионати имсола, ва ҳамчунин Ҳусейнзода мураббиест, ки Мустафоро ба ин мусобиқо сафарбар кардааст. Яке аз вилояти Суғд ва дигаре аз шаҳри Душанбе. Пироҳани сафед бабар кардааст намояндаи шаҳри Душанбе ва рақиби ӯ Мустафо бошад аз вилояти Суғд. Дар ин ҷо ҳунарнамоӣ доранд. Муроҷон, инҷо бибинед, як чизе ки имрӯз дар ин гӯштини мо намерасад, шумо ки аз мо ҳатто солҳои охир бештар гузориш манзури тамошобинон мекунед аз мусобиқаҳои Ҷоми ҷаҳон, Гранд Слам, Гран При ва ғайраҳо, шумо мебинед ки яъне дар он мусобиқаҳо инҷо бо огоҳии аллакай ғолиб маълум шуд. Фикр мекунам, ин коре буд, ки бояд барвақттар доваро анҷом медоданд. Ҳоло дар ин ҷо эътироф дорад. Чизе ки мо паҳлавонони мо дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ, Ҳусейнзода дар ин ҷо эътироф дорад. Албатта, ӯ норозигӣ баён мекунад, вале ин гӯштин гӯштин аст, бояд якеро бояд ғолиб кард. Ғайр аз ин имконият нест. Бибинед, барои ҳамин ҳам доварон бояд хеле ҳам серталаб бошанд. Инҷо ана ин партофти Мустафо буд, ҳатто Мустафо ҳам имтиёз дошт. Вале ин партофт имтиёзӣ набуд. Бибинед, имтиёзӣ набуд. Хеле ҳам зебо буд. Бале. Мисли ки агар дар ёдтон бошад, Расул Боқиев дар бозиҳои Гуанжоу намояндаи Ӯзбекистонро ҳаво дод, вале ӯ ба пушт нафтид. Ҳоло бубинед, ҳоло бубинед ҳолати такрорро. Инҷо инҷо боз инҷо инҷо ҳам баръакси ҳол буд. Ягон чиз инҷо нест. Партофт ҳаст, ҳаракат ҳаст, усул то охир истифода нашудааст. Ман фикр мекунам, дар ҳудуди 8 ё 10 дақиқа чидо нишон додани аз он қадар ба суди кор ҳам нест. Бале, бале. Яъне ман гуфтани ҳастам, ки шумо ки бештар имрӯз гузориш пахш мекунед ва дар ин кор ҳастед, шумо эҳсос мекунед, ки ҳамин чиз намерасад барои тезондани гӯштии мо. Акнун, дӯстони азиз, бигзор ин баъзан ҳолатҳо мешавад, чун ин дидорҳои баҳсангез миёни ҳамшореҳон ҳам ба вуҷуд меояд, чунки бояд бошад, аммо ба ҳар ҳол бояд доварон на ба ин дараҷа ки бале, доварон бояд сари вақт богузорӣ намоянд. Доварон дар ин ҷо барои Ҷамшед Халилов ҷои гап нест. Ҷамшед Халилов гӯштингирӣ хуб буд, ман боварӣ дорам, ки сидқан ӯ доварӣ мекунад. Беҳтарин довар аст имрӯз, хеле хуб доварӣ кард. Хуб, акнун, дӯстони азиз, акнун чун дар бораи бародарон Қувватов гуфтем, дар ин ҷо бародари хурдии Қувватов аз клуби мана ино Кони Гург аст, ба фикрам. Бале, Кони Гург бисёр паҳлавонони номдор баромаданд. Яъне клуби паҳлавонпарвар номаш, ба фикрам. Бале, клуби паҳлавонпарвар аст. Маз дар он ҷо мураббии хизмат нишон додаи Россия ва Тоҷикистон ин Владимир Ильчанинов дар он ҷо машварзӣ медиҳад барои ҳама. Бештараш донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ. Аксаран бародарон донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи ҷаҳон паҳлавон Саимомир Раҳимов ҳастанд. Дар ин ҷо Ильчанинов низ аз рақобати шогирдон нигарон аст, дар он ҷо нишастааст ва шояд равад лаҳзаҳое, ки ин бародарон ба давраҳои минбаъда роҳ ёбанд. Яъне ин Қувватовҳо эҳтимол аст, ки онҳо ба давраҳои минбаъда роҳ ёбанд. Ҳоло, дӯстони азиз, як бори дигар ман барои шумо ҷуфтро аз наздик ошно месозам. Ин Муҳаммадрезо Қувватов паҳлавонест, ки ин бародари калонӣ аст, бузургӣ аст. Муҳаммадрезо Қувватов паҳлавонест, ки пироҳани сафед бабар кардааст, ва Қаюмзода бошад, Абумуслим, шогирди Рауф Ҳикматов. Оҳо, Рауф низ аз самти дигар садо баланд мекунад. Шогирди Рауф Ҳикматов каме шод аст. Рауфро бубинед, чеҳрааш шода гардид. Қувватов хело малакаи хуб дорад. Аммо ин Қувватов дар дасти Рауф Ҳикматов машқ намекунад. Шогирди Рауф ин кабут аст, кимонои кабут бабар кардааст. Паҳлавононе ки касбияти баланд доранд, баъзе ҳарифшон шанс медиҳанд. Ҳоло бубинед, барои шогирди Рауф Ҳикматов як вазаре ҳам доданд. Акнун Муҳаммадризо ба ғазаб омад. Ӯ аз гилем берун шуд, вале рефер ин ҳолатро ба фикрам эҳсос накард. Инҷо ӯ аз гилем берун шуд. Агар дар кадом ҳолат аз гилем берун шуданро ба назар мегиранд, дар ҳолате ки агар ҳуҷум аз самти рақиб бошад, пас ӯ агар аз усул гурезад, аз такрор мешуд, шумо як бор дигар медидед. Оҳо, акнун бубинед, Муҳаммадризо мехоҳад ки акнун ҷуброн аз он вазаре кунад, чунки дигар роҳ нест. Як вазари аллакай кори Қаюмзода Абу Муслимро ба пеш мебарад. Як вазари, бале, Қаюмзода шогирди Рауф Ҳикматовро пешсаф мебошад. Акнун Муҳаммадризо Қувватов боз ҳам дигар. Оҳо, ин паҳлавон хело ҳам малакаи зиёд дорад, барои ҳамин ҳам 2 дақиқа барои ҷудои вақти зиёд аст. Муҳаммадризо мехоҳад ки гаштаю баргашта ҳамон усулҳои маъруфро ба кор барад, дигар ипон сеянагеро ба кор барад, дигар чунки фурсат хеле кам аст. Аммо рақиб бошад Қаюмзода барои имконият намедиҳад. Ӯ низ барои ғалаба омадааст. Ҳар нафар барои ғалаба бар инҷо меояд. Дар вазни 60-66 кило. Ҳоло акнун мо шитоб ҳам намекунем. Рауфро бубинад, аз ҷои баъзан ҳолат мехезад ва дар ҷой менишинад. Ин як лаҳзаҳои пурҳассос барои ӯ маҳсуб мешавад, чунки шогирди бо яке аз ҷоизадорони Ҷоми Аврупо мубориза дорад. Ҳама маълум аст ки ҳамчунин Қувватов қаҳрамони Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудо ҳолати лаъ додани даст инҷо ишора мекунад ки ҳисоб намешавад. Қувватов довари шаҳри Кӯлоб Рауф Ҳикматов ишора дорад ки ин амали шогирди ӯ дуруст буд. Аҷме мегӯяд як маротиба дигар. Акнун ҷуброн ба як вазари дигар, 1-1 мешавад рақобат. Натиҷа 1-1 аст. Паҳлавоне ки касбияти баланд дорад вақти зиёд аст, ӯ метавонад. Акнун Қувватов ҷуброн кард вазариро, дигар тамоми ҳастии худро бар он медиҳад ки дар инҷо пирӯз шавад. Рауф шанс барои ӯ наметиҳад, ӯ тамоми шансҳои худро истифода кард. Ҳоло акнун фурсати он фаро расидааст ки довар қарори худро дар бораи шиду нишон додан барорад, ки камфоида аст. Қаюмзода дар назар дорад пироҳани кам. Бале, Илшонинов аз самти дигар садо мекунад. Бале, оҳ, як ҳолати дигар, офарин. Акнун бубинед, дар инҷо Қувватов шикаст мехӯрад ва Муслим дар инҷо шаҳди пирӯзиро мечашад. Назар нагирифтан, яъне бале, Муҳаммадризо яъне Муҳаммадризо бисёр хуб кор кард, аммо мешавад чунин ҳолатҳое ки ҳатто як лаҳза фориғ будан аз рақобат. Аҳсан, ҷавони умедбахш. Ҳолати такрорро мехоҳад ки Муҳаммадризо бубинад. Ҳолати такрорро мебинем. Бубинед, ҳоло бубинед, дар инҷо таваққуф буд. Албатта касе интизор набуд ки ӯ ба пушт меафтад. Бубинед чӣ гуна. Оҳоҳо, ин ҳолат бисёр баҳснаангез аст. Ҳоло метавонад ки дар инҷо нишон медиҳам. Бале, пирӯзиро барои Қаюмзода нишон медиҳам билохира ва Қувватов аз идомаи рақобатҳо барои ба даст овардани медори тилло маҳрум мешавад. Аммо ба ҳар ҳол бародари ӯ аст, Муҳаммад Солеҳ ҳаст дар ин вазн 60 кило. Ҳанӯз ҳам шӯълаи умед барои Қувватовҳо хомӯш нагардидааст, чунки бародари Муҳаммад Солеҳ дар боло бародари хурдии ӯ қарор дорад. Шояд ҷуброн аз бародар аст. Майдон дар задир аст, бибинем. Ҳоло Рауф Ҳикматов ҳатто сари Муҳаммадризоро сила мекунад, ба хотире ки ин варзиш аст, мегӯяд, дилхаста набошад, ба ҳар ҳол меравад. Дӯстони азиз, акнун аз набарди Қувватов мо дар ин ҷо иброз кардем, Қаюмзодаро ғолиб донистем ва агар тибқи суратҷаласа бошад, бояд Сиёвуш мубориза мебарад паҳлавони пироҳани сафед пӯшида бар муқобили рақиби худ дар инҷо. Инҳо аллакай чанд нафаре ки буданд ба қисматҳои ниманиҳоӣ рафтанд. Ана инҷо агар бибинед, даври якум, даври дуввум, даври севум, яъне дар даври севум, ин даври севум баромадан ба финал аст. Бале, ҳоло ин озмоиҳои тасаллобахш тасаллобахш ҳастанд, ки ба хотире ки озмои тасаллобахш мешавад. Чор рақобати нима ниҳои аллакай муайян шудааст дар вазни 60 кило. Ҳоло рақобатҳои тасаллобахш баҳри роҳат гирифтан барои ба даст овардани медали биринҷӣ оғоз мешаванд. Аз ҳама рӯзи вазнин ин рӯзи якуми гӯштин аст дар ҷудо, чунки дар ин вазн одамо хеле хоҳишмандон зиёданд. Акнун Ғаффоров, Абдуллоев сабқатро оғоз карданд ва Ғаффоров бо либосҳои сафед аст, Абдуллоев бо либосҳои кабуд. Дақиқаҳои аввали сабқат санҷиши тарафайн, ҳарду паҳлавонам инҷо вазариро Абдуллоев ба даст меорад. Абдуллоев аз имконият хеле хуб истифода бурд Иброҳим ва тавассути усули сари севҷӣ, яъне хеле ҳам моҳирона ин усулро иҷро кард. Вале бибинем, ин усул, бале, аз тарафи доварон феълан ин чиз дода шуд. Баъзан, яъне як комиссиони доварон ҳаст, ки тавассути монитор ин ҳолатро такроран тамошо мекунанд ва ба хулоса меоянд. Ва инҷо иппон аст, ин вазари афасити иппон, ин ғалаба аст, ғалаба ба ин паҳлавоне, ки воқеан тавонист аз имкониятҳо хеле хуб истифода барад. Ва мо ӯро, Ғафуровро, ба ин ғалаба табрик мекунем ва умед дорем, ки шояд дар даврҳои минбаъда ба қӯзмоӣ ӯро бо ҳам тамошо кунем. Аҳсан, бубинед, ӯ паҳлавоне, ки хуб омода аст, ӯ, яъне, дар майдон метавонад аз имкониятҳо хеле хуб истифода кунад, ҳарифро эҳсос мекунад, тарафҳои заиф ӯро эҳсос мекунад, тарафҳои қавӣ ӯро эҳсос мекунад ва дар вақтҳои зарурӣ, ҳамун лаҳзае ки бояд усул истифода шавад, ҳамун лаҳзаро эҳсос мекунад. Барои ҳамин ҳам солҳои тӯлонӣ варзишгарон тамрин мекунанд, барои он ки то ба ҳамин дараҷа агар варзишгар нарасад, ӯ наметавонад натиҷаи баланд нишон диҳад. Ва умед дорем, ки дзюдои тоҷик дар оянда агар бо ҳамин дар ҳақиқат ба 2 соли охир хеле корҳои зиёдро ин федератсия анҷом доданд. Агар мо ба солҳои қаблӣ нигоҳ кунем, ба дараҷа, яъне, имкониятҳо ва корҳое ки анҷом доданд барои рушди дзюдо, хелеам, фикр кунам, шароити хуб фароҳам омадааст. Ва акнун ин федератсия бояд дар бозиҳои олимпӣ, чемпионати ҷаҳон, яъне, натиҷаи беҳтар нишон диҳад. Ва барои ҳамин ҳам имрӯз Федератсияи дзюдои Тоҷикистон баъди Федератсияи футбол, фикр мекунам, дар мамлакат яке аз федератсияи номдор ба ҳисоб меравад, чунки аз ҳама бештар мухлисон дар гӯштини дзюдо ташриф меоранд, яъне дзюдоро ҳама дӯст медоранд. Шояд имрӯз дар бисёр шаҳрҳои мамлакат ҳамдиёрони мо ин озмоиҳоро тамошо кунанд. Барои ҳамин дар ҳамин ҷо ин қисмати Варзиш яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ маҳсуб меёбад, ки миллатро дар арсаи олам муаррифӣ мекунад. Онҳо тайёранд, ки бо пешниҳоди мо дар оянда ҳамин мусобиқаи Ҷоми Президенти моро дар календари ҷаҳонӣ ҷо кунанд ва дар оянда холи литсензионӣ барои бозиҳои олимпӣ диҳад. Албатта, бидуни дастгирии ҳамаҷониба ва таваҷҷӯҳи хоса ин соҳа аз уҳдаи рисолати асливу усулии худ намебаромад. Если бы не было этой поддержки, если бы не было этих льгот, которые мы получили, мы бы никогда не смогли бы добиться этих результатов. Ту медонӣ, медали чемпионати Осиё дорӣ, ту маблағи худро дорӣ. Боз як василаи ба оламиён муаррифӣ намудани ватани ҷоноҷони мо муҳайё мешавад. Қасри бошукӯҳ, макони диловарон, рақобати се рӯз миёни паҳлавонон, яке чанг ба камарбанд, дигаре талош баҳри нанг. Дар доираи тақвим чорабиниҳои варзишии Федератсияи ҷудои Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ шаҳри Душанбе ва Кумитаи кор бо ҷавонон рӯзҳои 13 то 15 ноябр чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини ҷудо дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ шаҳри Душанбе баргузор мегардад. Рақобатҳои мазкур тавассути ду шабакаи телевизионӣ варзиш ва футбол мустақиман аз давраҳои муқаддамотӣ то финалӣ пешкаш мегардад. Ҳарчанд бе ҳузури мухлисон, аммо паҳлавонӣ, қаҳрамонӣ ва сифати олӣ аз макони зебоӣ дар ду шабакаи телевизионӣ тамошо кунед ва ҳаловат баред. аст ки ҳамоно Қувватов имкониятро аз даст надодааст, аммо бар муқобили яке аз паҳлавонони хуб Қаюмзода мебарояд, Ашурзода Мустафо мебарояд. Ашурзода Мустафо паҳлавони вилояти Суғд аст. Дар муқобили Қувватов Муҳаммадризо набардро оғоз карданд. Инҷо бубинед, ҳоло оҳо як вазариро кор мекунад паҳлавони суғдӣ, як вазари кори Мустафоро ба пеш мебарад ва набарди паҳлавонон ҳоло идома дорад. Қувватов рӯ ба бохт дорад дар рақобатҳои тасаллобахш. Мустафо назар дорад ба самти шогирд, аз он медорад ки дар қисматҳои тасаллобахш ба давраҳои барои ба даст овардани медали биринҷӣ роҳ меёбад. Ҳам ҳоло 1-0 ба суди Ашурзода Мустафо, паҳлавони вилояти Суғд. Рақобат ҷараён дорад. Ин паҳлавони суғдӣ дубора замин нишастанд, паҳлои дигар партофтани рақибро кард. Инҷо Дилшанинов аз шогирд боварӣ дошт, аммо Муҳаммадризо каме табиъ ӯро хира кардааст. Аммо ин варзиш аст, бурду бохт аст. Мешавад ҳолатҳое ки баъзан як набард метавонад ки монеаи пеши кор шавад. Чунин ҳолатҳо рух медиҳад. Махсусан барои Расул Боқиев дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ баромад мекард, чунин ҳолатҳо рух медод. Баъзан ҳолат Расул Боқиев аз як набард маҳрум мешуд ва баъдан, аммо Расул Боқиев, бовар кунед, ҳунараш бисёр ҳам шоиста аст. Ҳунаре ки Расул дошт, ҳоло ҳам ба ҳайси довар кор мекунад. Аммо Расул дар таърихи гӯштини ҷудои тоҷик бо ҳарфҳои зарин ҳунари ӯ навишта мешавад. Расул Боқиев аввалин нафарест ки дар таърихи соҳиби истиқлолии кишвар дар намуди гӯштини ҷудо ба хазинаи варзишии Тоҷикистон медал ворид кардааст. Ин медали бозиҳои олимпӣ аст. Ин медал медали дурахшонтарин аст ки то ҳанӯз ҳам ҷило медиҳад дар хазинаи варзишии Тоҷикистон, яъне нахуст медал аст. Хуб, дӯстони азиз, акнун пайравӣ аз ҳунари Расул Боқиев ҳоло дар вазни 73 кило ду паҳлавони номдори дигар, ҳам Сомон ва ҳам Беҳрӯз Хоҷазода. Мо наметавонем инҳоро инкор кунем. Яъне вазни 73 кило барои мардуми тоҷик вазни бисёр ҳам хуб маҳсуб мешавад. ҳоло вазни сабук 60-66 кило бояд паҳлавонони номдорро барорад. Ҳамин аст. Имрӯз дар вазни 60-66 кило мо дар мусобиқаҳои ҷаҳони варзишгар сафарбар намекунем. Анамин вазн хеле муҳим аст барои мардуми мо, барои аъзои якачини мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудо вазни 60-66 бисёр ҳам лозим аст. Ба ин хотир бубинед, як усули дигарро ба кор мебарад. Дар ин ҷо 1-1 мешавад. Акнун Муҳаммадризо ҳоло ҳисобро баробар мекунад. Қувваҳо 1-1 мусовӣ мераванд. Як чидо Мустафо Ашурзода дорад. Инчанинов бошад аз канор садо баланд мекунад барои Муҳаммадризо. Муҳаммадризо гаштаю баргашта чангол мегирад, бо пироҳани кабуд гӯштин мегирад. Ин паҳлавон дастпарвари клуби варзишии Кони Гурд, бале, донишҷӯ аст. Дар донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Ҷаҳон паҳлавон Саид Мумин Раҳимов дарс мегӯяд, таҳсил мекунад. Аслан аксари паҳлавононе ки ба ҳунари шоиста нишон медиҳанд дар донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Ҷаҳон паҳлавон Саид Мумин Раҳимов, дар он ҷо мураббиёни шоиста барои инҳо меомӯзонад. Гӯштини ҷудо махсусан таваҷҷӯҳи роҳбарияти донишкада ба гӯштини ҷудо хеле зиёд аст. Махсусан бонувоне ки бори аввал дар таърихи чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат меварзанд, ҳоло барои ҳарду шидо, яъне онҳо дастпарварони донишкада ҳастанд. Яъне бори аввал дар таърихи чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон Пасфардо бонувон гӯштин мегиранд. Ин як саҳифаи рангин аст. Мо дар гранд-сламҳо, дар гран-приҳо бисёр ҳам овоз мегӯем. Вақте ки тамрин, яъне набарди паҳлавонони бонувони ҷаҳон мешуд, мо иброз мекардем. Акнун ба садои мо гӯш андохтанд ва аввалин маротиба ба таври намоишӣ ҳам бошад, бигзор бонувон бароянд. Яъне барои чӣ не? Бонувони тоҷик низ ҳунари баланд доранд, ба ҷуз аз пухту паз, ба ҷуз аз корҳои хона. Ҳоло як вазари дигар барои Қувватов аст ва ин ду вазари ба иппон ҷамъбаст мешавад. Акнун бонувони тоҷик ҳам имконият доранд, ҳунар ҳам доранд, дар миқёси ҷаҳон шӯҳрати Тоҷикистонро баланд бардоранд. Ҳарчанд ду вазари ба иппон ҷамъбаст шуд, ҳамонӯз ҳам қаноатбахш нест Чанинов, ба хотире ки аз Қувватов Муҳаммадризо қисмати ниҳоиро мунтазир буд. Ба ҳар ҳол ин охири кор нест, чунки Муҳаммад Солеҳ Қувватов, бародари хурдаи Муҳаммадризо, дар қисмати нима ниҳоӣ қарор дорад. Ҳоло Қувватов барои ба даст овардани медали биринҷӣ мубориза хоҳад бурд. Аммо бо бародари худаш не. Дар даври аввал бародари ӯ бо касе дигар, аммо бародари ӯ барои ба даст овардани медали тилло имконият дорад. Ҳоло ҳолати такрорро бубинед. Қувватов чӣ гуна моҳирона рақибро камарбанд дарёфт мекунад ва паҳло меафтонад. Акнун дӯстони азиз, ҳоло набарди паҳлавонон дар даври нима ниҳоӣ оғоз ёфт. Бародари Муҳаммад Ризо, Муҳаммад Солеҳ Қувватов бо пироҳани сафед мубориза мебарад дар муқобили Абдушукуров. Абдушукуров ин паҳлавонест ки сарвар аст, намояндаи шаҳри Душанбе аст. Ҳарду шаҳри Душанберо намояндагӣ мекунанд. Ду паҳлавоне ки ҳарду якдигарро хуб медонанд. Дар қисматҳои нима ниҳоӣ онҳо рақобатро оғоз карданд. Фақат оғози кор аст. Бубинед, дар инҷо Муҳаммад Солеҳ гаштаи баргашта мехоҳад ки соянагаро ба кор барад. Оҳо, ана акнун инҷо аксуламал аз ҷониби паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида Абдушукуров буд ки Ҷамшед мегӯяд ки ман мате гуфтам. Иҷроиши усул аст. Фикр мекунам инҷо ҷамъбаст мекунанд, гӯштин мегиранд. Бале, гӯштин мегиранд. Ҳоло гӯштин давом мекунад, ба хотире ки Ҷамшед Халилов мегӯяд ки ман исто гуфтам, баъд аз амри довар ҳаракат буд, аз ин хотир рақобат идома меёбад. Ба ҳар ҳол мунтазир мешавем. Ҳоло бубинед, Муҳаммад Солеҳ самти дигар ҳаво медиҳад рақибро, гаштаю баргашта камарбанди рақибро пайдо кардани аст ва мехоҳад ки дар ин ҷо имтиёз пайдо кунад. Рақиб бисёр чусту чолок аст. Абдушукуров сарвар. Ҳоло бози дигар, як навбати дигар Муҳаммад Солеҳ дасти чапи рақибро доштааст, усулеро анҷом мебарад ва ин иппон аст. Вазаре, як вазаре барои Муҳаммад Солеҳ Қувватов мениҳанд. Ҳолати такрорро мебинем, чӣ гуна моҳирон аст. Фикр мекунам ин вазаре аз самти дигар ҳолати Муҳаммад Солеҳ бисёр ҳам кӯшишҳои нағзро анҷом дода истодааст. Ҳатто баъзан ҳолат Ҳунари худро қурбонӣ усулҳо мекунад, то ин ки муваффақ шавад. Як навбати дигар ин ҷуброн аз вазаре аст. Офарин, Абдушукуров акнун вазареро ҷуброн кард ва қувваҳо баробар аст, 1-1. Ана акнун нав мубориза оғоз мешавад. Мубориза бо сатҳи баланд, бо як шӯру шавқи баланд оғоз меёбад, чунки ҳарду эҳсос карданд, ки дар муқобили рақибони пурзур ҳастанд. Бубинед, Муҳаммад Солеҳ ҳоло кӯшиш мекунад рақибро афтонад ва як вазари дигарро кор кунад. Ҳамин тариқ ба қисмати финалӣ меравад. Аввалин нафар бисёр оддӣ. Ҳамин аст, дӯстони азиз, усулҳои зебои гӯштини ҷудо ва иҷроиши он аз дасти паҳлавонони ҷавони тоҷик. Ҳоло дубора вазареро мегиранд. Бале, гӯштин ҳамоно идома дорад. Бисёр ҳолатҳои аҷиб ба миён омадааст дар ин ҷо. Ҳоло гӯштин давом дорад. Илчаненов эътироз мекунад, ки ин чӣ аст? Ҷанбаз шуд, аммо ҳайати доварон сардовар аст дар он ҷо. Доварони канорӣ ҳастанд. Урдамчӣ сардовар аст ва дигар нафароне ҳастанд, ки оҳо, ана акнун дар ин ҷо Абдушукуров сарвар ба қисмати финалӣ роҳ ёфт. Ҳолати такрорро бубинед. Пушти пой зарба задан ва ба тахтапӯш рафтан аст. Акнун, дӯстони азиз, ҷуфти навбатӣ ба майдон мебарояд. Ҷуфти навбатӣ барои роҳхат ёфтан ба қисмати ниҳоӣ. Инҷо Саъдии Собирзода аст, паҳлавони пироҳани сафед пӯшидааст, бар муқобили Қаюмзода Абу Муслим гӯштин мегирад. Собирзода бошад низ намояндаи шаҳри Душанбе аст. Шояд мубориза мебаранд барои роҳхат ба қисмати финалӣ, даври нима ниҳоӣ. Ҳоло рақибро самти дигар мепартояд. Ҳолати буғӣ кардан, дар замин нигоҳ доштан, бисёр ҳаракатҳои ҷолибро ба кор бурданӣ аст дар ин ҷо Қиёмзода ва кӯшиш мекунад, ки оҳо, пойро дод. Ин иштибоҳӣ буд. Дар ҳолати пой додан пас мате мешавад аз ҷониби довари марказ. Наметавонад дубора пойро раҳо кунад аз ин ҳолати вазнин. Мате аст. Ин иштибоҳи Қаюмзода буд. Абу Муслим басандагӣ мекунад. Онҳо метавонанд, ки дар муҳлати муқарраршуда мубориза баранд ва имкониятҳои зеборо пайдо кунанд. Навбати дигар Собирзода. Як бори дигар инҷо Қаюмзода хост пушти пои рақиб пой гузорад ва ӯро ба пушт афтонад. Ҳолати доштан барои Собирзода инҷо муяссар нашуд. Ҳатто Қаюмзода имконият дорад, ки рақибро зери чангол гирад, таслим мегардад. Собирзода Саъдӣ таслим мешавад ва Қаюмзода Абумуслим дар ин ҷо пирӯз мешавад. Ба қисмати финалӣ меравад. Дар қисмати финалӣ Сарвар Абдушукуров бо ин паҳлавони пироҳани кабудпӯшида Қаюмзода Абумуслим мубориза мебаранд. Ва бародарон Қувватовҳо бошанд, барои ба даст овардани медали биринҷӣ талош мекунанд. Ҳамин тариқ, дӯстони азиз, рӯзи аввал дар вазни то 60 кило бо ҳамин шакл гӯштин идома гирифт. Аллакай довталабони асосӣ барои ба даст овардани медали тилло ва медалҳои биринҷӣ низ муайян шуданд.